Алайкум салом, бародару, ҳама каса сӯзен, хубе, саломатию зиндагиё ҳама хубай? Чӣ ҳол дорем, бародаро? Ҳами эфири ман начаспидестай? Султон Афзал, алайкум салом. Абдулло, алайкум салом, бародар, алайкум салом. Ай Аллоҳ, салому алайкум. Алайкум салом, алайкум, бародар, сӯзи, хуби, саломатиё хубай? Султон Султонов, соз, хуб, худо чӣ хеле, брат? Алайкум салом, алайкум. Шинохтам, братҷон. Амоли гуфтам ку, чӣ ҳол дорӣ, саломатиё, хонагиҳо ҳама хубай, брат? Намози камтар бекор шудем, гуфтем, як эфир бидроем. Федор, Федор, акин ози ман хита чӣ бугум, братан? Инам ёзи шартае, ки ман хонавода таями говарагӣ сар кунам, то онаму мусафеди падарта бирам. Чӣ дар курай, братан, ами хе гапҳое, ки ту менависонӣ? Ма кунти не, ама кун, астағфираллоҳ. Ма дига чием, биё ҳами ҳаста мада нарас, братан. Хубш ҳами ягон хонаводата нарасм, ягон духтарчата, ягон ча нарасм, братан. Чӣ дар кора охи? Ай ба е, валло қасам. Узбекиро мефаҳмам, бародар, гап зада наметавонам. Иншоалло, раҳмат, бародар. Мӯи сараш чӣ, ба мӯи сар маъқул нашид? Ман як чизда ҳайрон мешавам, валлоҳи қасам. Ами аки ман ҳамаи тоҷика дар назар надорам, мардумона. Баъзе ами мардуми худмон як ягон видеода ягон нафара мебинанд, мӯи сарша ба хости дили худаш кагия, риша ба хости дили худаш кагия, либосша ба хости дили худаш кагия, валлоҳи қасам, медроя, ӯро ай имонам дур мекунанд. Агар не хича бифаҳмӣ, агар ку ман намедонам, ба фикрам ки ай кофир да ӯ бо кофирай, бо чанд маротиба ай кофир да кофирай. Не ки бо аму шахса кофир гуфта чӣ мекунам, ман ҳайронам, валлоҳи қасам. Ин мардуми худм ку фақат имониш куни ҳамдигарра бикова. Ин ҳами қадар ҳунар дора, ҳами қадар чӣ дора, валлоҳи қасам. Ана апаҷон, ман дар Туркияем, хиди дига Тоҷикистон да нестам, ага намеомадам. Инам одаме ки ҳозир намуҷа ҳақорат нависонда, ман фуромӯш камуро чӣ кунам. Айҷа и канали ман ҷои мусор нест. Ман ҳами ҳар вақте чӣ мекунам, ягон мусор мебироя ку, ман ҷош да ӯра заблок мекунам, ки канали ман ҷои мусор пустр нест. Якб просто ман як чиза нига козӣ, ман ина ҳо, ина мӯи сари ма, ина михелай. Чӣ кор када? Ягон тағйирот, ягон чиз мебинӣ? Ин бародар да ма, валлоҳи қасам, ҳайрон мешавам. Мегам, мӯи сарта алиш ки, братан. Охи ранги кунтиёвори брем айтари чӣ хели Тоҷикистон да мо дадашидаи хелиш мезана, брему хеле бизанем дигар. Да номи Аллоҳ бумрам, мардами хун мегум ку и ҳисоби чӣ мешава? Ҳисоби беақливу ҳамин бечигишон мешава, ки ман аҳамият додам. Да пеш вақт видео мекам мепартофтам, валлоҳи қасам, барои попиши ман мегуфтанд, барои форма ман мегуфтанд, барои риши ман мегуфтанд, очки медохтам, барои очки ман мегуфтанд, очкие ки против чи аст ку, афтоб чашмта намезанад. Барои ҳар як чиз, барои гап заданам. Мардуми мо шуғлаш ҳамияй, фаҳмидӣ? Ҳами ҳунараш ҳамияй, ки кунковӣ, тамом, ин кора метавонад. Не, таваккалш ба Худо. Ма як чизе, братан, ман мӯи сара на барои зебаш мезанам. Ма чӣ ҳусне ки Аллоҳ додае, ман ҳамуш да шукр мегӯм. Ман на барои чӣ мегӯянд, хидма хушрӯ кардан мӯи сара мондам. Просто ма да ҳамин хел маъқулай, маъқулай ки мӯи сари ман ҳамин хел бошад. Баъзе одам мерава, пони кал мекунад, одаме ки пони дароз мекунад. Ҳар кас ҳар чира дорад. Ман инамия лично маем, валлоҳи қасам, ягон зоти инсон да кор надорам, ки чӣ хели мӯи сар мемонад, чӣ хели либос мепӯшад, голӣ мегардад, чӣ хели мегарда, намегарда, ягон зоти одам да ман кор надорам. Просто ма да ҳамиш камтар чие ки бигем, ма да чӣ хели маъқуле, мехоҳам аму хел бигардам, мисол да. Не ки ман намедонам, валлоҳ қасам, ай ку мардуми мо хаяк, таваккалшон ба Худо. Озин ҳамуҷа она як кас даромад, мисол, ман ҳақорат ка наметавонам. Ман мумкин ҳақоратҳое ки битонам, ки бо ӯ дар ҳаёт шол нашунавида. Ки ҳақората наметавонад? Не ки иҷада мара зиёда, ба Худо қасам, ай ку аврат зиёди бад мара тамошо мекунанд, апаҳо ва хоҳарое ки мисол модаро аст, мара тамошо мекунанд. Просто ай рӯи ҷавонмардӣ нест, ки оз ман ҳамуро бигардам, хоҳар шава, духтар шава, оча шава, бидром ҳамиҷа ҳақорат кунам. Якумш ки об рӯи худмон паст мешавад, мега тоҷик тоҷика фалон кадеста. Дуюмаш и ки худам да гуноҳ мешавад. Сеюмаш ки нау ҷавоне ки айма да бо бигем, аколи мо ҳам ҷавонем, оли аймо да хурдтарак ба чӣ ёд мегирад? Ина просто бестен фикр кунед. Ина ма очаи ӯра, хоҳари ӯра ҳақорат кам, пагай ами видеои ма, ами канали ма чӣ ибрат мегиранд? Ау айма да хурд. Ба ҷое ки дар ҳақорати ӯ ма як гапи хуб бугум, ки пага на ӯ айма дар хурдтар бо пага ҳами кора куна. Ма дар ин каналам, ба ҷое ки ай худам да хурдора як чии хуб, мисол, чӣ кунам, пешниҳод кунам, ки ба ояндаша, ман ҳақората ёдаш битам. Хая ки таваккали кадами чизе мегем, намегем. Не, апай Гулнисо, нигаҳ ка, як чизе, апа, ки ман медонам, ки мара бисёр апаҳое ки тамошо мекунанд, айаввал мара тамошо мекунанд, фаҳмиди, апа? Просто намефурам, ки инами ҷози ман ягон ҳақорат кунам. Ман медонем, ки дар ягон видеом комментҳои бадам нависондагиян, ай хонавода ҳақорат кардагиян. Ман ягонча, не очаша, не хоҳарша, не духтарша, ягон зоти хонаша ҳақорат, даже худша ҳақорат накардам. Даже бо ман мегӯм: «Бародарҷон, нака ҳақорат». Бо ман гапи хуб мегӯм. Медонем, ки бисёри чиё ҳаста, блогерҳо, ки ҷош наам хеле ответ мета, ай ҳамин кӯдаки говараш то ҳамун сфери хонашона, то кампири хонашона ответ мета. Не ки ман намехоҳам ҳамин корра кунам. Всё равно ҳақорат кунам, ма да намерава, ӯ ҳамун хонаводаи худаш намерава. Агар ҳамун одам ози тамошо каеста боша, агар ҳамин гуфти гапҳо як зарар, ҳами як зиёд не, як зарар, агар номус дошта боша, валло қасам, ай гапи гуфтагӣ худаш камтар шарм мекунад. Не ки беномус боша, таваккалш ба Худо. Бо ӯро ма бародар гуфтам, ӯро бародар гуфтанам ҷоиз неста. Хай, таваккалш ба Худо. Просто ма ягон бадиш накардам. Ин ҳаминҷа даромада мега, хай, уна хондем, чӣ навиштага, шаҳр нест такрор кунам. Эй тоба! Хай, аки, таваккалшон ба Худо. Э, нав ба ёдам зад, апай Гулнисо, ман худам дар Тоҷикистона набошам. Ина ҳамин бародар нависондеста ку, Абдуллоҳ кагияй 2021. Ана ҳамин бародарам айнояи ҳамадонияй. Ана чӣ кард? Ватсапи мара, ба фикрам, дори, апаҷон, бинавис, ман ватсапи бародарам метимад, иншааллоҳ меоя, наворта мекунам. Просто ку, бародару, ман бисёр чиз, ба Худо қасам, гуфтан мехоҳам. Просто мардуми мо да баъзешда гап ҳайфай, валлои қасам, беҳуда на даҳан ма шалпар кунам, на ягон гапи чӣ бугум. Ҳамин қадар ҳаракат мекунам, ки чӣ қадаре метавонам. Ина Аллоҳ шоҳида, дили ҳар як каса Аллоҳ худаш медонад. Дурӯғ бугум агар, ина ман дар муҳоҷиратам дар Туркия, Аллоҳ мара соқ саломат ба ҳамун ватанам набара, ба ҳамун Тоҷикистон мара набара, валлои қасам, то саҳара ман зинда намонам. Ман фақат ҳаракат мекунам, ки як кори хубам раса. Фарқ надора, ӯ мардакай, ӯ занакай, ҳамаш барои мора бародари тоҷикай, модари тоҷикай, хоҳари тоҷикай. Не ки ку, валлои қасамай мегум, баъзе ноҷавонмарди ҳарроми, охи намедонам чӣ бигум, намефаҳма ин чиза. Олаи хушбахт тоҷикӣ, алайкум салом, алайкум. Баъзеш, валлои қасам, намефаҳма. Ин ҳамиҷа медроя, шояд мара якум бор тамошо каеста, намешиноса, медроя, ягон гапи безеб менависона. Просто хай, охи, ман намедонам ӯра чӣ бигум. Бидро ту як бор ку, бифаҳм кияй, чияй, чӣ гапай. Просто медроя одам, ки придурок шид, ақлаша ки Аллоҳ ақли камаш ки дод, баъд дига чӣ кор карданша дига намедонам. Салом, бобоҷон. Алайкум салом, бародарҷон. Доди Худо, бародар, сози, хубӣ, саломатиҳо хубай? Як бор дига салом алайкум, бародарое ки нав дуромадаем. Барои ҳамин намефурам, барои ҳамин хе беномусо гап ма айф кунам. Ҳамин ҷои гап омад, бародаро, оз ма як чиза мегумтун. Ина Аллоҳ шоҳидай, Аллоҳ шоҳидай, ин ҳамин одаме кишид. Агар дурӯғгӯ нашам, шояд 200 нафара видео кардем дар каналам. Тӯли як сол мешава ман ҳамин навор мекунам. Ҳозир ина Худованд шоҳидай, ман корам бисёрай, ман успеть намекунам, ки видео монтаж кунам, каналам дар партом. Худтон шоҳидем, ки ман дига ӯ қадар дар ҳамин Ютуб тамоман баромадам кам шидагиай. Нигаҳ кунед, бародаро, беномусии одама нигаҳ, ки баъзе апаҳоро видео мекунам, ба валлои қасам, баъзе беномуси бе охи хоҳаршам ҳаму хел кунанд. Баъде ки нашид, занг мезананд, ба валлои қасам, ҳаму апара мега, ки як бор голи ки фалон ҷо тамара нишон те. Ма ҳози тида наи қасум мепартом, это бомбар. Аю беномусита, аюда хоҳарта бугу, голи кна, як каси га бина. Ина беномусӣ, ноҷавонмардӣ баъзе ҳамин мардуми хидмат. Баъд ӯ апамада занг мезана, зор зор гиря мекунад: «Додарҷон, мара як». Мегум: «Э, апаҷон, Ютуб як чизе, ки дрнида мусорам астай, ҳамаи вирус астай. Охи, ма чӣ кор кунам, апаҷон? Ай, барои Аллоҳ видеота партофтанай, ма чӣ кор кунам?» Занг мезананд, валлои қасамай, занг мезананд, мега, видеовызов мекунанд, мега, соат 2-и шавай, мега, ба номи Аллоҳ занг мезанам, мега, ки ма тида ози намечанд ҳазор рублет мепартом, як бор голи ки видеовызов да. Бояд тагаш занг зада, як апаи дига да, ҳамин одамое видео мекунам, апора. Хай, бисёре одамое ки занг мезананд, мега, баъзеш мега: «Ман шу дорам, бародар, шу дорам, ҳамин қай шум касалай, корка наметавона, барои ҳамин маҷбурам видео кардам». Мега: «Аю шу талоқ биги, бибро ба номи чиза намегирифтам, ай шу мақсад бибро, ана чӣ ки ма тура мегирам». Ин ай хеле одамо аст. Эй одам, ту кӯмак карданӣ хос, ай барои Аллоҳ, барои ӯ дунёи худат хайр ки ту сума барои зинои ҳаромат мепартоӣ. Баъд ӯ апоа меганаш, гиря карда мега: «Э, додарҷон, ё э, акаҷон, ту номус надорӣ? Ту апаву хоҳар, ту оча надорӣ? Ту духтар надорӣ? Ту ина ба дидани ма ту чӣ мегирӣ? Мисол, ма агар ӯ хеле зинокор мешидам, зинокор мешидам, ма дар видео публика да намебромам. Ма пир буд одаме ки сумам бита зино кунам. Не ки ма ай Аллоҳ метарсам, ма анде зурум омад, гадоӣ мекунам, ин корро намекунам». Валлои қасамай, бояд ман номи ӯ блогера намегирам, ман номи ӯ блогера намегирам. Як блогери дига, ина просто бестен фикр кунен, як блогери гада як, бигем, модари тоҷик муроҷиат кардай, гуфта: «Духтарам қариб ба шура шидеса, синфи намедонам 10-ай, хато накунам, чандай». Як чанд моҳ пеши кор шида буд. Аму, бигем, модари тоҷик гиря карда мада нақл кард, мега: «Як блогер да муроҷиат кардам, гуфт: тамом, холаҷон, миём, навортон мекунам, бачаи хуб, мега, қатиш хай чикам, гуфт: тамом, миём, навортон мекунам». Мега, вазъият ма фаҳмондам. Омадак, мега, гуфт: «Хай, холаҷон, ина ба районтон омадам, биёен». Мега, хай, духтарчама гирифтам, дари хонаро маҳкам кардем, рафтем. Мега, як ҷои кафебар, мега, ҳамун ҷои чойхонае, короче, ошхонаам, хеле ҷое ки одамои, бигем, суми кам доранд, медурӯянд, мехӯранд мантуву шӯрбо, ҳамтаи чизо. Мега, ҳамунҷа да гуфт: «Биё, хола, иҷа бишинем, ку чӣ проблема дорем, гап занем, мерем, навортам мекунем». Меган, ҳамунҷа нақлаш дорам, фақат духтарма нигаҳ дора, худман пай бурдам, ватсапи чӣ, мега, бисёртар дар дасти духтарма. Мега, телефоном шав, мега, соати 2-и шав нависондай дар духтарам, ки як бор берун бубро, ма пеши хонатон даем, ба беруна бубро, ана кори мара буд ки. И духтариш оли ноболиға, оли шукагӣ нестай, духтари ёшай. «Кори мара буд ки, ма тура навор мекунам, намечанқа ёрдамат мекунанд, гарантит метавон туда-сюда». И духтар дига ҳамун шавшав зор зор гиря ка, очаша гуфтай: «Ёрдами ҳеҷ ка, ҳами гишнагӣ да мемрем, ҳеҷ ка моро ёрдам накунав, ман хеле беномус нестам». Гирифтаям, ӯра полный заблок кардаяну дига баъд яму ҳеҷ кара муроҷиат накардам. Айбайн, мега, 4-5 моҳ гузашт, ина худа да бачаҷон муроҷиат кардесама. Гуфтам: «Холаҷон, мақсад, ма дан момент вақтам камтара, иншолло, вақт шава, фикрта мебинем». Худат кор кун, таваккал ба Худо. Мешиносанд, мешиносанд. Не медонам, просто ку барои медонӣ, и гапҳоро ма барои чӣ гуфтаистам, ки баъзе ами мардуми тоҷики мо, баъзе мардуми ин ҳамин бародар Доди Худо Муродов, рости гап, ма соз нашинохтамат. Ина мега: «Ма ай майдакид мешиносам». Ами одам худаш мешиноса, ки оилаи мо, авлоди мо чӣ хеле, як деҳқона, як простой одамай. Ба валлои қасам, то ирӯза, бигем, падари ма, мисол, дадаи ма оли ягон бор нони ҳаром овардагӣ нест. Ина Аллоҳ шоҳидай. Мо ҳамамон оилавӣ ҳамин хел деҳқонем, ба деҳқонӣ, меҳнати ҳалол, гуфти гапҳо меган ку, арақи ҷабин меган, ҳами азоб қатӣ, валлои қасам, нонмона меёвем. Не ки ирӯз, алҳамдулилло, дуои ҳамун одамое ки ман кӯмак кардам, мара ба наи рӯз овардай, ки ирӯз ман дар Туркия, мисол, алҳамдулилло, кор кардашум, хуб, ҳамаш хуб. Не ки як чизае ки ака гап дигаст, бо дигаст рафт. Як чизе, бародаро, ки ами падар чӣ гунае боша, писарам ранги ҳамн падар мешавад. Вақте ки падар ки пули ҳаром овард, вақте ки фарзандоша ба пули ҳаром, занша ба пули хӯронд, ояндаи фарзандаш ҳамин хел мешавад. Фаҳмидӣ? Валлоҳи қасам, айна Аллоҳ шоҳидай, то ин рӯз аввали атай ма гуфти гапҳо, ки луқмаи ҳаром ба хонара наёвардай. Ма, алҳамдулилло, ки кор кардесам, тани сиҳатам додагиай Аллоҳ, кор кардесам. Ма гуфти гапҳо, ки ай мардум ждать намекунам. Не ки ӯ нафарое ки ай мардум ждать мекунанд, ӯо маҷбуранд, ӯо тани солим надоранд, ӯо фарзанд надоранд, ӯо маҷбурае, ки ай маву ту хоҳиш мекунад. Ман барои чӣ дар видео медром? Ман хоҳиш мекунам, илтимос мекунам. Агар не, ӯ сумма да намеяд, ки ман шуморо илтимос кунам. Ӯ сум да на, ӯ одами эҳтиёҷманд мерава. Ба чӣ хотир ман хоҳиш мекунам, илтимос мекунам? Ҷоеш мешавад, чор панҷ бор илтимос мекунам. Салом, акаҷон, ман духтари ғариби танҳо дар Санкт Петербург, ҷои кор надорам, документ надорам. Илтимос, дастгирӣ кунед, ба ватан равам, илтимос. Фарзона Шарапова, апаҷон, чӣ ки ватсапи ма да бинавес, ба хости Аллоҳ я илоҷиш мекунем. Бинавесон, апаҷон, бидро, ҳамн канали ма да ватсапам ҳаста, бинавесон. Иншоалло, ки бародарои баномус ҳаста, иншоалло, кӯмакат мекунанд, мерем. Ҳозир ҳама медона вазъият дар уҷа чӣ хелияй. Иншоалло, кӯмакат мекунем, бе проблема. Хулоси гап, бародаро, ки просто мара дачиқара мекунад, ки ман ҳами апаое ки видео мекунам, мегӯм, хостай барои Аллоҳ кӯмакш кунен. Баъзе ноҷавонмарди, охи, ман ӯра намедонам, беимонаш бугум, агар худам гунаҳгор мешавам, барое ки фақат Аллоҳ медонад, ки ба имона, ки беимон. Ман ҳечи гуфта наметавонам. Ина просто бе ами хел ба калаи худат фикр кун. Мусулмон нахоҳе, ки вақте як кас илтимос дора, мара кӯмак кунен, ту бигардӣ, бигӯӣ, ки соат 2-и шав зангш бизанӣ, бигӯӣ, видеовызов а ҷавоб те, бор мақсад чӣ мегӯянд, голи ки узви баданта мара нишон бите, ма ту да наи рубл мепартом. Те худозада, ту ҳамун сума парто, бугӯ, апаҷон ё хоҳарҷон, инаи хоса барои Аллоҳай, инаера биги, дар ҳаққи ма дуо кун. Баъзе одамаш гуфт, валлои, ина ба номи Аллоҳ қасам мехӯрам, чизеро дидам, ман ҳамуро мегӯм. Барои фоҳишае ку, барои фоҳиша чанд қадар суме ки боша, ба худо қасам, расход мекунад. Дар зану духтар, дар падару модараш харид намекунад, не ки мерава, валлои қасам, барои ҳамун фоҳишаҳо мекунад, не ки ай барои Аллоҳ хайр намекунад. Майли, ту хайр накардӣ, ақаллан надро як гапи безеб нанависон, просто гапи безеб нанависон, тамом. Ин намефора, тамошо нак, хайр карда наметонӣ. Занг мезана, баъд наву апора биён, ай хелӣ ки уҷата нишон те, ин ай хелӣ ки ма тида наи қасум мепартом. Ози тира мефорад, ки мисол ҳамун нафарое ки ҳамин гапа мегӯем, мефорад, ки як кас хоҳарта ё очата ё зани тира занг бизана ё духтарта бига, ки эга ду ту ки маро кунӣ. Ина нами шешеше, ман намедонам, ба худо қасам мегӯм, ки охи ман то саҳара бигӯм. Баъзе бародарое ҳастае, ки ноҷавонмардай, беномусай. Ман намедонам, ози ҳамин бародара ман намедонам. Охи, очаи, хоҳари, духтари, агар духтар дошта боша, духтари хонаводаи чӣ гуноҳ дорад, ки ози ман гудаки говарашон сар кунам, то наму пир ша? Чӣ гуноҳ дора ина? Валлои қасам, мардуми худ. Э бародар, ин ҳами шешеше, гарчанде мара ҳақорат карда бошӣ, гарчанде мара ҳақорат карда бошӣ, ман тура ҳақорат намекунам, Аллоҳ худаш ҳидоятат кунад. Не ки ина ту бес, ма ина чӣ гуноҳ дорам? Валлои қасам, гунаҳгор бошам, вес авлод ма, вес хонавода ма, валлои қасам, ҳақорат кар. Ман ози чӣ дорам? Э Ютуб медаром, ҳама пури гадо шида. Шуморо бигӯм, кай бас мекунем, мардума хӯрдонанд. Ман намедонам, очаи ма дар ҳамин ҷа дар чӣ гуноҳ дошт? Ту мара барои ҳамин корое ки барои Аллоҳ мекунӣ, ту барои ҳамин модари мара ҳақорат кардӣ. Охи, ма як чизе, бародар, майли, ту модари мара ҳақорат карда бошӣ, ман тура ҳамчун як бародари тоҷик, ҳамчун як мусалмон, аки ман намедонам, Аллоҳ донад, ту ба ин хел дили Ғайҷ мусалмон ҳасти нести, Аллоҳ донай. Тина очат, ҳамин модарат тида ягон майда арзиш дора ё ки не? Ин ҳамин савол дар тай, бародар, бинависон. Фараноз Шарофова, да даҳани худатон. Бародар, ту мада ҷавоб те, ки модарат тида арзиш дора, хоҳарат, зан агар дошта бошӣ, занат ё апат пеши да ягон майда номус ҳисоб мешава? Ту мада ози бинавис. Тамом, биги номерои мара. Ту мардбача бошӣ, номерои мара биги. Ту мардбача бошӣ, ҷавонмард бошӣ, номерои мара биги. Наму каналам дар ин боло да бин, каналам да бидро, ватсапи мара биги. Ҳозир ма да бинавис, баъди эфир ма қатъия бур гап занам. Ма просто намефурам эфир да хонаводаи тра ма лезить кунам. Набоша, валлои билои қасам мехӯрам, метонам ай хоҳарчаи гуварагӣ сар кунам то модари пирта. Не ки ма модар дорам, ма модарам барои мара азизай, не ки ман модари тра ҳақорат намекунам. Ман модари тра ҳақорат намекунам. Ту мардбача бошӣ, бинависон. Охи ман бидонам, ки ту дар пешам бошӣ. Ина охи ман туро ози модарта қатъи падари та ҳақорат кардам. Номерои ман ҳамин боло дай. Ҳозир як минут бес. Ту мардак бошӣ, номерои мара биги. Ту мардак бошӣ, ҳозир мада занг мезанӣ. Нами ҳозир мада занг мезанӣ. Ма баъд хати та отдельно гап мезанам. Просто эфир ҷои найтаи гапзанӣ нест. Ту мардак нестӣ, не ки ман қати ту баъд медонам гап задана. Ту ҷавонмард бошӣ, ина рақамои ман. Ту ҷавонмард бошӣ, ҳозир ҳозир ватсапи мара добавить кун. Ина +992 988 54 46 63 ватсапай. Бидро, ҳозир ма да бинавис, баъд ма қатъи отдельно гап мезанам. Траст ки мара хонавода ҳақорат ка бошӣ, ма қатъи ту бояд гап мезанам. Хай, ман намедонам, модар падар дора надора. Ма бо мегӯм, ма ба модар причёска гап нест. Раҳмат, бинавис, ватсапи ма да бинависон, ҳар чизе бигӯй. Биё, хубтараш аи қарса ба ором кардан да як кори гашт мекунем, барое ки канали ма ҷои мусор нестай. Ма дар хонаи очатам дар ҷоем баъди нашид. Астағфирулло, охи, бля, саволиам это голубой, блядь. Ту бинавис, медонам, ози тамошом дорӣ, ма заблок кардем, навишта наметонӣ. Бидро, ватсапи ма да бинавис, ма қатъи гап занам. Ма агар гунаҳгор бошам, валлои било қасам, хаб мекунам, вес авлоди маро ҳақорат кар. Не ки гунаҳгори, валлои қасам ку ҳафтпуштата, хай худат бидон. Ту мардбача бошӣ, ма да бинавис. Раст ки ба хубии хел нафаҳмидӣ, ту бинавис. Вақте одаме ки оилаи ма да лезить мекуна, ма валлои қасам, на ай ҷоном дига метарсам, ма вес авлод да гуфти гапҳо зуро мерасад. Ту дига фикр, ту фақат мардак шава, мардак ша, ватсапи ма да бинавис. Ман номеро мани додумад. Ту мардак нести, ман медонам, ту як астағфир, ту мард нести. Ман ту 100% ҷавоб мегӯм, ту як коробкаи. Бинавис мада, ма қатъи ту баъд гап занам дальше. Не, ма чор ниш кардам. И канали ма ҷои хеле мусор данг девона нест яква. Не, нигаҳ ка, бародар, кия доди худо, брат, нигаҳ ка. Просто ма эфир да ма бидонам, видео дар ранги дигар найтари баъзе блогерҳои данг девона аст, ма бидонам, найтари видео кунам. Майли, мара вес авлод маъқурат. Э, ма валлои қасам, охи, намедонам. Ма ҳамин ҳаракат мекунам, як тоҷики хидмат дастгирӣ кунам. Баъзе мардуми мо на хубиро мефаҳма, на, валлои қасам, ана ман бидонам, аи ютуб як даромад бинам. Охи, мада нах, астағфирулло, мада чӣ дар кора, ки ма ай модарам ҳақорат бишнавам, ай пишти як долбоёби мусор, бля. Охин амура валлои қасам, ай пеш мумкин атай қуввати як чапалоқ надорад. Ба валлои қасам, қуввати як ин ами сари қарм да дар пешум боша. Охи, ман намефурам ҳақорат кунам, ман бидонам, дар пеши ма боша. Салому алайкум, бобуҷон. Алайкум салом, бародар. Просто ина беснем, ҳамиҷа озод қати бародаро ҳами хел гап задесам, дуромадаи хонаводаи мара ҳақорат дора. Ина беснем, фикр кунед, дар ай тамоми ҷиҳат бигирӣ, гунаҳгорай, бо мара ҳақорат. Ту причёскаи ма дар чӣ кор дорӣ? Ма язнат бошам, бугу, хай, язнаҷон, буги ҳамун причёската. Охи, ма да маъқулай, ту чӣ кор дорӣ? Ма дар мӯи сарит кор гирифтам, дар туни дамат кор гирифтам, ма дар чит кор гирифтагиам? Ҳаф, ба номи Аллоҳ, бля, ӯ кадим яке ҳами ба фикрам ки геай, ҳами 100% маълум ай ки ҳам хелиай. Агар ҳамн пародаи худат вори кофтеса бошӣ, бидурон ав Тикток, Инстаграм як галай. Дар номи Аллоҳ, бумрим, хеле чиёшам дар Ютубам медидеда. Ту бинавис, агар мара тамошо кардеса бошӣ, Ватсап да бинависон. Ҳамин коре мекунӣ, ки мана омадан ма ӯ қай нашида, билет мегирам, мерам. Ҳамн баъд ман ӯра чорни кардам. Таваккалш ба Худо, не ки оли Ватсап да мардак боша, агар Ватсапи ма да менависона, баъд ма причёскаи дигар ҷора нишонаш метам. Баъд нашид, долбоёб, блядь. Просто ман намефурам, валлои қасам, падару модарша ё хоҳарша ё хонаводаи ҳамуро ман ҳақорат кунам. Барои якҷо медона, и долбоёби мусор, мисол, маро ҳақорат карда, баъд ман ҳақорат кардам. Просто як хидма гунаҳгор мекунам. Ман хонавода, ӯ хонаводаи хича якмаш ҳақорат кардае. Хай, таваккалш ба Худо, Худо ҳидоятш кунад. Не ки ҷавонмард боша, Ватсапи мада бинависона, ма баъд қатъию гап занам. Мардак боша, адресе туғриша мада мега, агар ҷавонмард боша. Ба номи Аллоҳ, ман медонам, 100% медонам, ай пеш як гӯҳай гап зан наметона. Ба валлои қасам, рӯ паро ҳам гапа гуфта битона. Агар ман ҳамтаи саги последний бошам, ба валлои билоҳ қасам, агар рӯ парои ман ҳами гапа гуфта битонам. Ҳамин мирғ пирғ, блядь, тохид. Салому алайкум, брат. Бобоҷон, раҳмат. Падару модарат офаринад, ки тоқат мекунӣ. Офарин, дуруст мекардам. Нуриддин, брат, ба Худо қасам, Ютуб мада ягон даромад надора. Ба Худо қасам, мада зарара, ина та минусае, фоида нестае. Ки хайҳо, мада ҳами қай ки дуои одаморо мегирам, ҳамиш мада фоидае. И хел бигирем ку, ман метавонам ҳозир ҳами канала не удалить кунам. Не ки гап дар ие ки ма майли, гарчанде ҳами мусракҳое ки гапҳои безеб хонавода ҳақорат мекунанд, ман не ки шукр мегӯм, ки бигем 100 нафар зиёд аз соҳиби як ноланон кем, соҳиби хона кем, соҳиби касалиё, бигем, сиҳат шидан. Ин ҳамиш мада басай. Просто баъд найтари беномусои ноҷавонмард медуроя. Не ки ман медонам, ки ӯ мардбача нест. Мардбача боша, агар ози мара тамошо кардеса боша, медуроя на Ватсап. Ман номерора додам бо ина, дар главный Ватсапи ман нависондагиай. Медуроя, мада занг мезана, қатима гап мезана. Охи, ма гапам бизанам, охи, ӯ да ҳайфай, беҳудай. Ма бидонам, дар пешам боша ку, баъд медонистам. Не ки медонам, дар пешам нест. Охи, азор ҳақоратшам кунӣ, азорам илтимосшам бикунӣ, азорам бародарҷонашам бигӯӣ, нолай, беҳудай. Барое ки ӯ дар ким гиҷое, ма дар ким гиҷо. Ма бидонам, дар пешам боша, охи, дига гап. Сӯзи бобоҷон мешава, Худоро шукр. Ту асабӣ шудам, брат. Э, таваккалш ба Худо, братам, э, просто эҷа бародаро қат нашоти ҳами хайриявӣ, ҳами чизо гап заде сабдем. Як ма ака ҳақ надорам кофир гуфтанда, барое ки ба як ҳақорат кардан ӯ кофирам намешава. Ака, Аллоҳ худаш донад, ки кофира, ки кофир не. Ма кофирашам гуфта наметавонам. Короче, як ноҷавонмард дуромадаи хонаводаро ҳақорат дорад. Ассалому алайкум, бародар, сӯзи тинҷи зиёна шафат. Алайкум салом, бародар Умар. Таваккалш ба Худои, ҳамаш нишонаи охири замонай. Медонед, дар и хеле инсонҳо дар кадом ҳолат мара мегӯяд, ки беҳтарин, машоалло, ба пеш? Дар ӯ ҳолате, ки як кори ҳаром мекунӣ, дар як зино мекунӣ, як кори фоҳишагӣ мекунӣ, ӯ ҳолата ё тарафдоранд, ё душмани ислом. Вақте зино мекунӣ, мегӯяд, беҳтарин, бо ҳаракат кар пеш. Не ки кори ай барои Аллоҳ мекунӣ, як каса ёрдам мекунӣ, и хел ноҷавонмардо баъд пешпоид метаҳанд. Не ки ма пота мешканам, ту занг зая бор. Тамом, апаҷон, ватсап да бинависон, апаҷон, чӣ мекунам? Иншолло, номерои акара метам, ӯ бародара меоя, видеотона мекуна, ба хости Аллоҳ ёрдамат мекунанд. Бо ма худам сообщество мезанам, иншолло, бародарое ки ҳамин обуначии мо ҳамаи вақт кӯмак мекунанд, иншолло, бо дастгиритон мекунанд. Сӯзи бобоҷон, нашинохти акаи падар будааст. Аваз не, рости гап, шешеше каги буд, намедонам, ӯ кӣ буд, аки намедонам, худо аҳ нашиносими хеле инсонава. Тамом, братам. Не медонам, таваккалш ба Худо, просто аку мара дар чӣ қар мекуна, ки хонаводаи ма да чӣ кор дорӣ ту? Хонаводаи ма да шоти бобоҷон чӣ кард, бародар? Ман номероша надорам, ман номерои хидма додимаш. Агар мардбача боша, ман медонам, ӯ мард нест, ӯ мард нест. Ман ҳамтаи 100% ҷавоб медиҳам. Ман номерома додам, ман худам қачи гап мезанам. Мардбача боша, ман қачи гап мезанам. Акаи Хайриддин, сӯзи хубӣ, зинда бошӣ, бародар. Ман як чиз мегӯм, ки кадоме ки қатима ай пеш салом алейкай мара медона, характери мара медона, валлои билои таолло, дурӯғгӯра Аллоҳ натари имонша ай вуҷудаш бигира, беимон бимбира. Ма дар хонаам, хона монда, чӣ характери дорам, ма дар ҳар ҷое ҳастам, қатъи кадом круги бошам, ма як феъла дорам, валлои билои таоло. Не ки ҷоеш мешавад, ки шояд ки ҳисоби мегӯянд ку одам зиёди баъд хуб шид, одамо ё беақлаш фикр мекунанд, ё як тарсу фикраш мекунанд. Валлои қасам, ай ку ма чӣ қадаре хубӣ ай дастам биёям, мекунам. Не ки инсоне ки хонаводаи ма далездид мекунад, одаме ки хубиро намефаҳма, ман не ай ҷонам метарсам, не ай мурдан, не ай, валлои қасам мегӯм, то охиро нафас ман боварӣ дорам. Акшар нести гапҳоро бугӯй, гуфти гапҳо, не ки гап даяе ки гап да қадри қимати одам ай, гап да ӯ тарсидани одам, гап да ӯ чӣ нест, гап дар қадри қимати одам ай. Пага яке ҳамон одаме ки қатитай пага мембри, нага ки мурд, хуб шид, мисол, пага бига ки нао бародар бачаи хуб буд, мисол, дар ҳаққат як дуои нек куна. Пага мурдӣ, ҷаноза да як кас биёя. Баъзе нафарое ҳастае, ки ман якумаш, ки ман медонам, ки иҷа 90 фоизат айма калонед, ман ҳеҷ кара насиҳатам накардистам, ҳеҷ кара амри маъруфам намекунам. Ман просто фикри шахсӣ озоди хидма гуфтаистам, бародаро. Нафарое ҳастае, валло қасам, дар берун беҳтарин инсоне, не ки дар хона ку аюда одами ҳаром нест. Бо нафаре аст, дар хона инсони хубай, дар берун бо феъли ҳаром дорад. Ҳар кас ҳар хелай, не ки Аллоҳ ҳар каса дили нияташ бахабарай, ҳар каса. Не ки ман гуфти гапҳо, ки медонам, ки ирӯз инами ирӯз майли, инаи дақиқа ҳастам, як дақиқа пас гарантӣ дода наметавонам, ки ман ҳастам ё не. Шояд ки ягон 2 рӯз пас ё 3 рӯз пас мешунавӣ, бобоҷон мурдак, мисол, худат ҳайрон мешавӣ. Дирӯз, мисол, дина қатъи мо биромад, эфирда гап зад, худат ҳайрон. Мурдани ҳичи ай мумкин ина ман буд мекунам эфира, ина миҷа ҷоно мебироям, мемирам. Тем более ки ман дар хонаам худам тоқа зиндагӣ мекунам, тем более. И мурдан ҳаққа, як рӯз на як рӯз ҳама мемирем, ёшӣ пирӣ надора. Ира ҳаматон медонед, шар нест гуфтан. Не ки ман намехоҳам баъди мурдан як кас бига, ки на ӯи хел буд, ӯ хел буд. Нате, брат, ма такси Тоҷикистон, Россия кор мекунам. Мақсади се группа дорем, брат, мақсад хайри шид, иншоалло, дастгирӣ мекунем, брат. Гап нест, брат, зинда бошӣ. Бо ина гапи бародар да, валлои билои таоло қасам мехӯрам, ҳамин одамое ки ман видеошуна худам ина дар Туркияям, ӯо дар Тоҷикистонанд, ина бестен фикр кунен. Ман метавонам ягон амро қабул накунам, не ки ма да гиря мекунам, историяшона нақл мекунам. Ма бовар мекунем, валлои қасам, ма дар раҳм меояд. Ма барои Аллоҳ видеои амро бо мепартом. Набоша, ма корам зиёд, ай худам ай кор меом, бефара мешавам, монда мешавам, дигар на телефоно мефура, на ютубо мефура, на монтажо мефура, не ки маҷбуру амро монтаж мекунам. Яке, бародарҷон, ина чӣ хеле ки гуфтӣ, ма таксии Тоҷикистон, Москва, мисол, ту мисол хайр мекунӣ, бародарҷон. Ма ҳар як наворе мекунам, хайр мекунӣ, группада мепартои, хайр мекунам. Валлои қасам, ҳамаш аму инсон да, аму кадомера ки видеоша мемонам, амуда меравад, дирам ба дирамаш. Ман ҳар як наворда мегӯм, ки аввал худи эҳтиёҷманда ту занг биза: «Апаҷон, акаҷон, ами рақамҳои худат ҳаст ё не?» Бипурсен, баъд шумо хайртона кунен. Не ки агар ту ҳамун одаморо дастгирӣ кунӣ, ма ай дастам чӣ хизмате биёя, ма дар ягон сумма дар кор нест, бародар. Хос ай барои Аллоҳ, ман мисол ами ба шарте ки честный боша ами одам. Барои худат медонӣ, ози мошенник беҳад бисёр, ай бародар, фиреб мекунанд одаморо. Кори честный боша, ма ай барои Аллоҳ бепул ма худам рекламат мекунам. Ба ӯ хотире ки ту одаморо дастгирӣ мекунӣ, ма тура бепул реклама мекунам. Ма да ягон дирам дар кор нест. Номероша битема. Кадоми да номерои ма дар кора, бародарҷоно? Ами каналам бидуроен, канал Ютубам бидуроен, ами Бобуҷон Медиа, номероам ҳамуҷа калон нависондагия. Баъд ӯ ҷое ки ссылкаи дием канал мемонӣ, ҳамуҷа дар Ватсап май ки прямо дрини Ватсапу мерай. Ҳақорат мекунанд, ӯзбеки тоҷикиро медонам, ба Аллоҳ қасам. Шояд, бародари, гапи таам ҳақиқат дошта боша, барое ки хелиша ма ба чашми худам дидагиям. Шояд ҳамин гапи худатам чӣ боша, ҳақиқат боша. Шояд тоҷик набоша. Хай, ба хайрай, ҳар касе набоша, мардбача боша, ма да занг бизана просто. Бародари ман, лозим нест барои ҳар гӯҳуруха қасам хӯрдан. Не, медонам, қасам хӯрдан хуб нест, бародар, не ки ма да зурум омад, ки ман қасам бихӯрам. Акаи Хайриддин, дигар чӣ ҳол дорӣ? Саломатиҳо хубай, ака? Ин ҳами акаи Хайриддин қатима 2 моҳ, ба фикрам, 2 моҳ ё 3 моҳ, чанд моҳ қатима дар як хона зиндагӣ кард, дар як дастархон мешитем, нон мехӯрдем. Ин ҳами ака фели мара медонад, ин ҳами ака худаш мара медонад. Ман мисол чӣ хел одамам, ҳамаша медонам. Мега, одама то қатиш нашитӣ, нахестӣ, ҳеҷ вақт нагӯ, ки чӣ хели одамай, баҳо нате. Қатима не только акаи Хайриддин, иҷа мара тамошобинои ман, ҳамсинфом ҳаст, ҳамкурсом ҳаст, ҳамкором ҳаст, ҳамхизматом ҳаст. Мара ай ҳамаш мара мешиносанд, ҳамаш мара медонанд. Қатима моҳ не, сол бигем, шиштхез кагиян, ҳамаш мара медонанд. Одамое аст, ки ҳамсоёмона, мара инайтаи кӯдаким, гуфти гапҳо, ай татайпопо мара мешиносад, ки ма кием, ма чием, оилаи ма кия, чӣ хели одамам. Бародари ман, лозим нест барои хафа нашав, ба афғоно, ба ҳиндиё монандӣ омадан ба фаҳмидам тоҷикӣ. Нигаҳ ки, бародарҷоно, як чизе ки ҳо ман медонам, баъзе нафаро да шояд ҳамин мӯи сари ман маъқул нашавад. Ина ман оз нашоти ишам мегӯм, не ки мисол мӯ мӯи сари маҳай. Мисол, чӣ хеле ки бихом, аму хел мемонам, бифурам, и қадараш мемонам. Ман медонам, ки ози мӯи сарата дароз кунӣ, кофирата мебуроранд, голубоята мебуроранд, тоҷики хидмун, именно тоҷики хидмун. Не ки агар ки баъд бигӯӣ, ки пайғомбаромон Ҳазрати Юсуф, ҳазрати Яқуб, ҳар як паёмбаромон медонем, ки мӯи сари дароз доштанд. Баъд чӣ, ӯам ба гуфти шумо, просто мардуми мо савод надоранд, ҳамаш не, инами нафарҳои ҳақорат мек, ӯ ҳисоби як бесаводишай. Ба номи Аллоҳ, ма чӣ хеле ки маъқул май, мисол, мӯи сари маҳай, ма да маъқулай, аму хел мемонам. И бародар мегӯяд, ки ма хта фикр кардам, ки бародар мега, и дига миллат мара фикр кардаи. Бародар, ма, алҳамдулилло, ма тоҷикам, ма ҳафтпуштам тоҷика, алҳамдулилло. Ма барои дусета мусор ма миллати тоҷикам ҳеҷ вақт хафа намешавам. Ма, алҳамдулилло, миллати тоҷики ма беҳтарин шахсиятанд, ҳар як навори ма да кӯмак мекунанд, ҳамаш хубанд. Не ки якта нимтаи хеле ҳаромзод, бигем, пайдо мешава, хонавода ҳақорат мекунад, чӣ мекунанд, не ки ӯра ба Аллоҳ месупорем. Ма пишти як гуфти гапҳо ноҷавонмард ҳеҷ вақт ма тоҷики хидма пас намезанам. Миллати ман миллати хубай, алҳамдулилло. Шери нар, машоалло, Аллоҳ нигаҳбон боша. Гап нест, акай Умар, Худованд нигаҳбонат боша. Брат Халид, Туркия. Бародар, ма як бор омадам, 2 сол истодам, рафтам Тоҷикистон, бо ина як где-то 3 моҳ шид, амиҷа даем. Зинда боши, апаи Фирӯза, зинда боши, апаҷон. Шумо Фархорам. Гап нест, бародарои фархорӣ, Худованд ҳамата нигаҳбон боша. Хай, ман намедонам, бо ман мегӯм, ки кадоме ҳақорат мекунам, кадоми чизе мега, намега, просто ма да камтар сахт мераса, ки ай хидм не, мара ай модарам, ай падарам ҳақорат кардестай. Просто падару модари ма да иҷа причём, чӣ гуноҳ доранд да иҷа? Ту ҳақорат карданӣ, пускай мара ҳақорат кар, агар бо амурани гунаҳгор бошам, гунаҳгор бошам, весь авлоду аҷдоди мара ҳақорат кар. Агар ман гунаҳгор бошам, ма як видеои як беақлӣ кунам, ман ҳар як видеое мекунам, хосае барои Аллоҳай. Вақте ки мову шумо ёрдам мекунем, ози медонен, и қадар кӯдаки синфи яке дар дастши наиқа телефон, Ютуб медуроя, Инстаграм медуроя. Вақте кӯмак кардан як бародари тоҷик ша нисбати як бародари тоҷик дид, майнаи сари ӯ да мешина, ки значит як тоҷики дига ма дар пастӣ дастша гирифтан дар корай, бигем, ӯ да чӣ қадар бо мотиватсия мешавад. Ҳар як наворе ки ман мекунам, ба валлои қасам, барои фоидаи миллат май, барои халқи тоҷик май, дар хизмати ҳамаи вақт дар халқи тоҷикам будам ва ҳастам. Ман ядата мусоре ки мебуроям, ман ёро аҳамият наметиҳам. Ман ҳаракат мекунам, ки бо барои ҳамин мусорро бо ман зиёдтари корро пеш барам, боз зиёдтар одаморо дастгирӣ кунам. Виза чанд сумай? Зинда бошӣ, зинда бошӣ, братҷон. Виза чанд сумай? Виза ман 3 моҳ пеш гирифта будам, бародарҷон. Ана чӣ да муроҷиат мекунӣ? Посольствои Туркияра муроҷиат мекунӣ. Ҳозираша аниқша, бародарҷон, ҳеч гуфта наметавонам, шояд ягон қад дигар шида боша. Барои долларам камтар, ҳамаи чиз аз рӯи доллар вобаста. Салом, ака, ман зан ҳастам, кор ба Туркия, кор чӣ хелай? Алайкум салом, апаҷон. Худамам, рости гап, маззам нест, камтар гриппам, овозон гирифтагиай. Алайкум салом, апаҷон. Кор бор хубай, не ки фикр мекунам, ки ай моҳҳои март усу бо кор зиёдтар мешава, хубтар мешава. Хайр, зира мардум кор ёфта, кор кардеста, алҳамдулилло. Не ки ҷое ки ман кор мекунам, хато накунем, я 300-та зиёд туркай, як, бигем, якта тоҷик маем дар ҳамин корхона, ҳамин фирмада як тоҷик маем тоқа. Не ки, бародаро, як чизтон мегум, мардакӣ гапам ия, ки ман мехостам, ки як ҷое да кор кунам, ягон тоҷик дар уҷа набоша. Хитон сабабша медонем, бародаро. Ман ҳо мардуми тоҷика нағз мебинам, ҳамаша ҳурмат мекунам, не ки сабабша медонем барои чӣ. Ман мехостам дар як ҷое кор кунам, ки умуман ягон тоҷик уҷа вуҷуд надошта боша, як тоҷик мабошам, тамом. Сабабша хитон медонем. Барои ду тоҷик якҷо шид, уҷа взрыв мета, короче. Барои ҳамин ман бо мегӯм, ки ҳар чизе ки биёя, ҳар чизе Иншоалло, зиндагии беҳтарин, ояндаи хуб мара жда дора. Иша ма ба хости Аллоҳ медонам, зиндагии хуб, барое ки ҳар чиз якумаш Аллоҳ, дуюмаш вобастагӣ ай ҳаракату чӣ хитай, боварӣ хитай. Иншоалло, ай пеш аз зиндагии хуби мава пешравиҳо ма вақти соатиш мешавад, ки ма пеши ягонтат хоҳиш намекунам, ки бародаро, фалон одама кӯмак кунен, фалон одама кӯмак кунен. Ма ҳаракат мекунам, дар оянда ҳамун нафарое ки мада муроҷиат мекунанд, ма худам кӯмак кунам, на ин ки да дигаро. Озе ки аз сабабе ки ма надорам ӯ шароитера, ки ма ҳамун одаморо биброрам, 4-5 ҳазор кӯмак кунам, ба ӯ хотир ма аз шумо хоҳиш мекунам. Не ки ба хости Аллоҳи меҳрубон зиндагӣ ма ай пешай. Ма умеди калон дорам, ки ояндаи ма хубай, иншоаллоҳ, ниятҳои хуб ай пешай. Ма ҳаракат мекунам, ки дар давоми умрам, чанд қадр ки Аллоҳ мара, бигӯям, умр додагиай, аз ҳисоби худам дальше кӯмак кунам, на ин ки аз ҳисоби дигар одамо. Бо мегӯм, ки ҳозир ман маҷбурам, ки аз шумо хоҳиш кунам, ки ҳамамон якҷо шема, кӯмак кунем ҳамун нафарора. Бахшиш, бародаро, гриппам, ба худо, овозон камтар гирифтагиян. Спасибо. Зинда пай Фирӯза, зинда бошӣ. Салому алайкум, брат, кори зур кардастӣ, кори савоб, барака. Али Алиев, зинда бошӣ, бародарҷон. Иншолло, ки аҷру савобша Аллоҳ метаҳад ҳамамона, не только мара, ҳамамона, иншолло. Хубӣ, ака? Муҳаммад Юсупов, алҳамдулилло, шумо сӯзем, бародар, хубем, бале. Лекин қошо чиндагиая, валлоҳи қасам. Якумаш, ки мард қош намечина, якумаш. Дуюмаш, ки акима қасам зиёди бад хӯрдам, валлоҳи билоҳи таоло, ман ягон бор дар жизни ман начиндам и намечинам. Аллоҳ и чизеро ки мара додай, Аллоҳ додагиай. Агар соз аҳамият бити, инам иҷа пурай, ина иҷо пурай. Мара баъзеҳо ҳамтаи фикр мекунанд, ки қошон ранги чиндагиай. Ба валлоҳи қасам, ягон чикагӣ нест, бародар. Якумаш, ки мард ҳеҷ вақт ҳусниша тағйир наметаҳад. Хай, ҳо, риш кантовка мекунӣ, мӯи сар кантовка мекунӣ, қош яки пашми дастоша пешои бар. Умуман мардбачаи кора намекунад. Якумаш, мард мусалмон, дуюмаш, ки мардбачаи кора намекунад. Баъде ки кора кардӣ, бифаҳм, ки ту баъд ӯ рӯз дига хита мардам нагӯ мешава. Мумкин нест, брат. Медонам, Али Алиев, медонам, брат. Муханасша намедонам, кофири кора намекунад, иншолло. Раҳмат. Хай, чизе ки Аллоҳ додагиай, ӯра чӣ хел ман иваз мекунам, ака? Аллоҳ ҳар касе одаме, ки меташ қоши пайванд, одаме аст, меташ қоши, мисол, ранги чӣ вори, чиндагӣ вори, одаме аст, ки қошош хеле ғавса. Ҳар кас ҳар хел. Муҳаммад Юсупов, алҳамдулилло, кором хубай, брат, ай шумо пурсем. Салому алейкум, Сайроб. Юсуф Расулҷонов, алайкум салом, бародар. Мардуми Сайроб, зинда бошӣ. Мардуми Сайроб, Худованд ҳамата нигаҳбон бошад. Сайробҷон, зодгом ай зодгом. Ба худо, дига ӯ ноҷавонмард, бигем, асабуро монда кард. Ба худо, дига гап намедонам, дига дар нашоти чӣ гап занам. Ба худоана, худо, аки дар ватсапи ма бинависона, ку ма бифаҳмам мақсади ҳамура, сабаби ҳақорати ҳамун чӣ буд, ки падару модари мара ҳақорат кард. Ҳамин гуноҳи мара бидона. Агар, валлоҳи қасам, чанд қай мефораш ҳақорат кунам, ман ягон калима намегӯм. Ҳамин хаб мекунам, гӯш мекунам, ягон калимааш намегӯм. Мегӯм, гап не, зинда бошӣ. Не ки ман медонам 100%, ман ягон, алҳамдулилло, ягон гуноҳ надорам. Чӣ гуноҳи ман? Ҳамияе ки ман одамое ки эҳтиёҷмандаям, онҳоро дастгирӣ мекунам, ҳамияе гуноҳам. Ма мардбача боша, бинависонам, я бор ку қатъиаму гап зан, не ки ӯ мард нест, ман медонам, наменависонам. Э, ба хайр, иншаалло, ки ҳар як чиза Аллоҳ худаш доно, Аллоҳ худаш мебинад, ки ки чӣ ният дорад, ки чӣ кор мекунад. Иншаалло, ки ягон проблема да як Худованд гирифторш мекунад, мебинӣ, бо ма да менависона: «Илтимос, бародарҷон, як кӯмак мана, та ин ситуация да ғалтидагиам». Метавона Аллоҳ ҳамура нами хеле кунад, ки бо мара зора кунад: «Илтимос, бародарҷон, мара видео кун». Да ӯ ҳолат дигар номусш ба ёдаш намезанад, ки ҳамун падару модари маро ҳақорат кард. Не ки ба хайра, иншоалло. Яду рӯз чи даво хунукай ака, Худоро шукр, ҷои корум гармай, ҷои хобум гармай, не ки намедонам чӣ хеле ки камтар грипп шидам, не ки ба хости Алло ба хайра мегузараву. Эй, тоба, Худо, тоба. Бародаро, кадоми да ягон хизмат боша, кадоми дастам биёя, иншоалло, ватсапи ма ҳастай. Ҳамин ҳар як хизмати бигем ай дасти ман меоя, хос ай барои Аллоҳ мекунем. Барои мардуми тоҷик ҳар вақте ки ай дастам биёя, иншоалло, ки мекунем ай дастмон омагия. Ватсапи ма ҳастай. Кадоми чӣ гапи дорем, чӣ проблемае дорем, ба хости Аллоҳ ай дастам омагира мекунам. Ҳақорат ҳам дорем, чӣ гапи дорем, ватсапи ма ҳамаи вақт ҳамунҷа мондагиай. Дарини канали ҳами Бобуҷон Медиа бидроен, метавонед связь да биброен, чӣ гапи дорен, иншоалло, ки бо связь да мебироем, гап мезанем. Майли, бародарам, Алло баракатон тия. Фикр накунем, як бародар рост мегӯ, таваккалш ба Худо. Просто ҳамиш да қард мекунад, ки хонаводата ҳақорат. Агар не, бугӯ, ма ҳақорат ка наметавонам. Э, валлоҳи қасам, оз я ҳақоратат кунам, гӯшод якум бори ҳақората мешавад, ки охи чӣ дар корай иҷа да мара бисёри хоҳарову апаову модаро тамошо мекунанд. Ман ҳақорат мекунам, баъд наву додаракҳои майдаак баъд ай ма чӣ ибрат бигирану пага во чӣ хел шаванд ё фарзанди марам. Ҳамин рӯз сайтона ёфтем, иншоалло, бо медром сайтон. Гап нест, бародарҷон, гап нест. Иншоалло, ки пага ам хелиё да як навори я апаҷона мепартоем. Ҳоло як чор нафар бигем муроҷиат кардия, дига ман вақтам камай, мисол, барои монтаж кардан, партофтан. Не ки ба хости Аллоҳ я илоҷ кардам, ора видео мекунем, мепартоем. Хеда насиби тақдиршон 1 сомонай, 10 сомонай, 1000 сомай, ҳар чизе боша, гуфти гапҳо дар ризқшон чизе боша, ай барои Аллоҳ як бор навор мекунем, мепартоем. Ба ин вақтҳо дидагием, бародаро, ки баъзе видеоҳом то 700 000, 500, 200 000, 100 000 просмотр мегирифт, ками ками чӣ намегирифт, 40-50 ҳазор просмотр мегирифт. Якчанд вақт шид, ки о, бародарҷон, номерои ватсапи ма номерои Тоҷикистон, номерои Туркӣ қатъи Тоҷикистон. Ҳаму каналам даби номерои Тоҷикистон қатъи ватсапи ма номерои туркӣ нест. Чӣ кард? Мақсади хелай, бародаро, ки ма дар ин ҳами ози зиёд одамо муроҷиат мекунам. Ман хосай барои Аллоҳ мепартом, ман хосай барои Аллоҳ мепартом видеошона, дар насибшон чизе боша. Баъзеша мепартом, бигӯем, ки сум кам ҷамъш мешавад, баъзеш дар сӯз. Ҳозиро видеоҳом чӣ хеле ки ҳами зиёди зиёд ана 4000 просмотр мегирад. Аю сабабе ки лайк, бигӯем, кам шидак. Ҳамин чанд қае ки лайка зиёд бимонанд. Вақте ки ман видеоро партофтанда мегӯм: «Бародаро, хоҳиш мекунам, лайк монед», баъзе одам намефаҳмад, мисол, фикр мекунад, ки лайки ӯ мара соҳиби сум мекунад. Не, охи, ӯ лайк ба ӯ хотире ки лайке ки ҳар як видеои мада мемонӣ, видео паҳн мешавава, бисёриҳо мебинанд, ҳамо апара ё ҳамо акара ёрдам мекунанд. Ҳамин қадар чизай мада на як даромад меёрад, на як фоида меёрад. Просто лайк шумо сабаб мешавад, ки ҳамо апара ёрдам мекунад ё ҳамо акаи эҳтиёҷманда ёрдам мекунад. Ин ҳами қадар чизе, ба Худо қасам. Худо ба даст, худро ба даст гир. Қурат ки мартабат паст мешавад. Асо асоеб. Не, бародарҷон, ман ҳеҷ вақт ба хости Аллоҳ ҳақорат намекунам. Ҳазор ки асабомам хаста монданам шава, ман иншоалло ки ҳақорат намекунам. Барое ки ман бидонам, ҳама мард бошаи диринда, хай, дига гап. Иҷа да апаву хоҳари маву ту медурӯя, модарои маву шумо медурӯя, тамошо мекуна. Хуб намешава ман хонаводаи ӯро ҳақорат кунам. Гарчанде ӯ падару модари мара, хонаводаи мара ҳақорат кард, таваккалш ба Худо, ӯ хонаводаи мара не, ӯ хонаводаи хича ҳақорат кард. Барое ки як чизай, агар рози ту гапи хуб менависонӣ, значит, ҷавоби таамни ай тарафи ма аму чизай. Чӣ хеле ки ту салом менависонӣ, ма обязательно алейкум салом мегум ку. Ҳар як чизе ки ту мада менависонӣ, ҷавоб дар худат аму ай. Гапи хубо навиштӣ, значит, ма гарчанде комментарията нахонам, набинам, агарам ҷавоби худат аму навиштагӣ хитай. Вақте ҳақорат мекунӣ, значит, ҷавоби худат аму ай. Шарт нест, ки бо ма даҳанма ҳаром кунам, туро ҳақорат кунам. Мисол, ҳар касе чизе ки менависонад, ҷавоб дар худаш аму. Ман ягон ча на ҳақорат мекунам, на кор дорам. Хонаводаи ӯ мара ягон бадиам накарда, ягон чӣ накарда, ки ман хонаводаи ӯро ҳақорат кунам. Хеле одамо никтоам, гуфти гапо, аввал никтоай, баъд вой. Ӯ мардбача боша, ки дарут ҳами гапа бига, хай, дига гап. Пишти экран ҳама зурӣ карда метавонад, пишти экран ҳама метавонад зурӣ кард. Ту мардбача бошӣ, и гапа дарун бугӯ, хай, ҳо, ман бугум, ту мардакӣ. Хай, Худо ҳидоятш кунад. Ассалому алайкум, хубам. Алайкум салом, апаҷон, алҳамдулилло, шумо созен, хубем, саломатиҳо хубай, кору боро. Хай, бародарое ки нав дуромадем, як бурга шумодам салому алайкум. Ба Худо, чанд эфирам буд, ки ҳам хеле мусор одамо намедуромаданд. Чӣ хеле шид, ки ҳам як эфирам да дуромадам, хел ноҷавонмард дуромада ки. Чанд эфир да буд, ки бародарои хуб хуб, бародарои тоҷик медуромаданд, гап мезадан, ҳамсӯҳбат мешидем. И эфирам чӣ хеле ки нам хеле ноҷавонмард дуромад. Хайр, иншоалло, ба хайр. Грипп шидаму чишаво бара, сарам ганда дард кардаиста, овозон камтар чӣ шидам. Бародаро, кадомед желание агар дошта бошӣ, маҷбурӣ нест, кадомед ки желание дошта бошӣ, лайки бимонед, бародаро, эфирмон паҳн мешавад. Экранда ду бор ҳами хел биза, экранда лайк мешавад. Кадоми желание боша, э, маҷбурӣ нест, бародарҷоно, кадомед агар желание дошта бошӣ, лайк тамом, ки видео паҳн шава ҳами эфиром. Желание набоша, ихтиёр ай худат, брат. Брат, мақсад сайт кушоданиам барои ҳамаи бародарое, ки раҳро фаҳмидааншон беҳтарин мешавад. Як вақти муносиб метавонед сайт кушоида бифаҳмонед. Сафаралӣ, гап нест, братҷон, насиб, иншоалло, ки ватсапи мада бинависон, иншаалло, ки я илоҷиш мекунем. Не ки пешакӣ бигумад, ки пешаи канал кушоданат, ки агар мақсад ҳамин видео кардана чӣ дошта бошӣ, як чизет мегум, бародар, ки аввал бояд ки Дар худат боварӣ дошта бошӣ, ки барое ки бисёрае хеле мирғ пирғ, бисёрае ки хонавода таҳаққурат мекунад, аз сабуд валлоҳи қасам беҳад монда мешавад. Пешакӣ мегӯмуд, ки агар дар худат боварӣ дошта бошӣ, ки аз саби тиқа чиза тоқат ка битонаву пага ҳаққурат накунӣ мардума, гап нест, ман ёрдамат мекунам, каналта бикушо. Ба худо беҳад қинай. Ҳами медонам, ту барои кори хуб, барои як кори нек кардан барои мардуми тоҷики худмон. Неки ира бугумед, ки пирай ноҷавонмарде, ки душманай, бахилай, медуроя, хонаводата незаш то ҳаққурат мекунад, аз сабт намевардора, баъд дигар хонаводаша ҳаққурат мекунӣ. Ай худат пеши ҳами кора кардан аввал ай худат боварӣ дошта бошӣ. Агар ки аз саби ти қадар чиза вардошт мекуна, гап нест, ай бародар, ман як канал ёрдамат мекунам, бикушо, пеш бар, бо ман худам ёрдамат мекунам. Эх, ай худои дуячон кунад, таваккалшон ба худо. Оли баъди эфир ку ма бинам, ку ҳамн мардбача шидагиай, мард шидагиай, ки мада бинависона як бор. Просто хонаводаи мара дар иҷа коммента нависонда ҳақорат кард. Ман медонам, ки иҷа бисёриё дидан, бисёри хоҳаро ва апаҳо хондан комментша. Беномусиву ноҷавонмардиу ҳамунҷа маълум мешавад. Яке ҳамунҷа хоҳари худат ҳамун навиштагита фалон бикунам, навиштагӣ тира хоҳарат бихона, туда маъқулай? Именно очат бихона, маъқулай? Барои ҳамин намехоҳам, ки ягон каса хонаводаша лезить кунам. Дар ватсапи ман як бор бинависона, баъд ман қатиши гап мезанам. Товба, худо, товба. Ман бидонам, ки дар наздикӣ ма боша, биёя, бугум, ак ту рӯ парӯи ман ҳамун гапе, ки ту дар уҷа нависондӣ дар публика, ту рӯ парӯи ма ҳами гапа, ту рӯ парӯи ма бугӯ ҳами гапа як бор. Мардбача боша, ҳамун ҳолат дар просто рӯ парӯи ма ҳами гапе, ки навишт, рӯ парӯи ма бига як бор. Охи, бародарҷон, и хелае ки нозимо, нозимо, и хелае ки рости гап, якумш, ки кам видео партофтестам, аз сабаби корум бисёрай. Дуюмш, ки видеоом просмотр камтар замин да зада, барое ки бародаро чота охири ҳами вақто лайк ӯ қадар намемонанд. Вақте лайк намонанд, видео просмотр кам мегирад. Вақте видео просмотр кам гирифт, ёрдам кам мешавад. Чӣ қадаре ки видео просмотр зиёд шид, ҳамуқа ёрдами ҳами чиё зиёд мешавад. Сабаби видео паҳн шидани, бисёр просмотр гирифтанаш ин лайки шумо аст сабабаш. Мақсад дар як Москва, Тоҷикистон мекунем, брат, хуба, брат, таваккалаш ба худо мешавад. Гап нест, зинда бошӣ, брат. Мегӯм, ки иншаалло, ки чизе ки ай дастам биёяд, чӣ хеле ки то ирӯз ай барои Алло кӯмак кардем мардуми тоҷика, иншоалло мекунем. Ба хости Аллоҳ, то вақти ҳами Аллоҳ ҷон мондодай, времям додагиай, иншоалло хизмат даем, ай дастмон омадгира мекунем. Хай, ку бубинем, чӣ мешава, худованд худаш. Аки хелае ки вақте ҳамин видео кардӣ, бояд ба сабр шавӣ. Ҳақоратта мекунанд. Чӣ видео, видеороликҳои тарбиявӣ ки, чӣ хайриявӣ ки, чӣ гапҳои хуб бизан, ҳар коре ки барои чӣ мегӯям, фоидаи миллатат мекунӣ, бихоҳӣ нахоҳӣ, ба номи Аллоҳ бо нафаре пайдо мешавад, ки пешпод метавад, не ки ба хайрай. Нозимов, бале, дуруст мегӯӣ, бародар. Худо ҳеҷ кара бемор накунад. Ҳамин одамое ки ҳамин хел дили нияти ғайж доранд, ҳамин хел доим дар бадии миллат ча, ҳамхели одаморо Худованд ҳамин хел инвалиди болои ҷога намекунад, бугӯ. Аюе ки як инсони хуба, як чира мекунад, ҳамин хел одаморо ҳамин хел кунад, ки дигар гапза натонанд, шала чулоқшон кунад, ки дар иззати нафси дигар бародаро нарасанд. Хай, гуфти гапҳо, ки Худованд ӯро дардшон мета, болои ҷоган. Мо ҳамай хостая барои Аллоҳ кӯмакшон мекунем. Гуфти гапҳо, дуои ҳамун мо да баста, иншоалло. Худованд ҳамин хел нафарое ки дили ғайж доранд, ҳамхелиёра кунад. Ҳама вақт дар бадии миллатай. Як чизе, бародаро, ки ман хоҳиш мекунам: баъзе менависонанд, ки мақсад дар бораи чӣ мегӯям, яке дар бораи мегӯм, ман ватанма дӯст медорам, дар бораи ватан ягон чиз мегӯм, дар бораи Тоҷикистон ҳар чиз менависонед. Хоҳиш мекунам, бародаро, менависонед, ки ай хонавода ҳақорат мекунед, ки эй, дар уҷа свет неста, ту чӣ хел чӣ мекунӣ? Бародар, ман ранги худат, гуфти гапҳо, хонаводаи ман чанд қае ки хонаводаи шумо свет дорам, мо ҳам ҳамон дорем. Не ки, алҳамдулилло, шукр мекунем, ба ҳамаш сабр мекунем. Иншолло, пешравӣ дар оянда, ҳамаш хуб мешавад. Аму ягон чӣ мегӯям, ягон сабаб дорад, ки ҳами бигем нестай свет. Мо ҳам сабр кардастем, мо ҳам кӯдаки майда дорем, хонаи мо ҳам хунакай, чӣ кор кунем? Сабр кунем, бародаро. Гуфти гапҳо, бесабаб нест, ягон сабаб дорад. Шояд об кам боша, ягон сабаб дорад, просто так нест ку, бародар. Ман то вақте ҳастам, ватан ман, миллат ман, ман дӯст медорам. То вақте ҳастам, кадоме нисбати ҳами гапҳом ягон гапи безеб менависонен, бо мегӯм, ки ту ватана бад мебинӣ, ту халқи тоҷика бад мебинӣ, ту чӣ коре мекунӣ, намекунӣ, фикри худтай, кори худтай, бародар. Ма ватану миллат ма дӯст медорам. Алҳамдулилло, ҳама тинҷай, падару модарам тинҷ зиндагӣ дорад. Ҳамиш ма дар ҳазорон бор шукр, и худаш як боигарӣ аймада. Дигаш фикри шумое, чӣ мегӯен, чӣ фикр мекунед, ман кор надорам, и фикри шахси май. Ба хости Аллоҳ ҳамаш хуб мешавад, свет ҳам мешавад, ҳамаш хуб мешавад, ба хости Аллоҳ. Ҳеҷ вақт саросима шидан дар кор нест. Бале, бародар Нозимов, ҳамоли ҳамура гуфтестам. Мегӯм, инсонҳое ки рӯи ҷогаанд, хая ки Худовандам медонад, дар ҳаёт кира ма санҷиш кунам. Худованд ҳамун одамоеро ҳамин хел санҷиш чӣ мекунад, болои ҷога мекунад, ки ӯ дар Аллоҳ наздиканд, дили меҳрубон доранд, амвора ҳамин хел месанҷад дар ҳаёт. Ӯ хеле одаморо аллакай назараш дур кардия, ӯро фаромӯш кардия Аллоҳ, фаҳмидӣ? Ӯ не и дунё дора, не ӯ дунё дора. Ӯ хеле одамо, ман фикр мекунам, ӯ падару модарам надора. Ту дуо накун. Абдулҳиди чӣ, Абдулвоҳиди Абдуллоҳ, ту дуо накун. Барои чӣ, бародарҷон? Одами бада нест. Гапи дуруст, беҳтарине, бародар. Тортай сидқи дил ба пеш бар, Худо дар паноҳаш нигаҳбон мешавад. Бале, бале, бародар, иншоалло, иншоалло, раҳмаш хуб мешавад, сабр кунед. Бале, бародарҷон, ба хости Аллоҳ ҳамаш хуб мешавад. Ай ҳамада боигари ватан тинҷӣ ва амонӣ ай. Валлоҳи, қасам, мана ай ҳамада боигарии боигариш ҳами тинҷӣ ва амониша. Ҳамиш мада боигарӣ, ма боигария да ӯ аввалин дараҷа боигария дар тинҷӣ ва оромӣ мебинам, баъд корхона ва дигаву дигар чизош. Иншолло, ки дар Тоҷикистонам дидесен, ҳар рӯз корхонаҳо ҳама шидесен, ба хости Аллоҳ. Хайра, ҳама медонад, ки хай маошаш кама. Ира ай кӯдак то пир медонад, ки маошаш зиндагӣ монда бастандагӣ намекунад. Ба ин хотир муҳоҷират мерем. Не ки бо мегӯм, ки ба хости Аллоҳи меҳрубон маошҳо ҳам хуб мешавад, свети доимишам мешавад. Фақат сабр кунен, ҳамаш мешавад ба хости Аллоҳ. Дидаем, ки ҷаноби олиам, дигар коргароам чӣ қадар кӯшиш кардесанд барои ҳамин пешравии ватани худмон, барое ки оянда да фарзандои мо азоб накашад, чӣ қадар кӯшишҳо кардестанд. Агар оли як ҷиҳат бигирем, бародаро, шумо Тоҷикистона ба Россия, ба Германия, ба Туркия, ба дигар ҷоҳо шумо баробар мекунен, пеши баробар кардан як чизам фикр кунем, ки ӯ давлатҳо барои чӣ иқтисодишон баланд, чӣ хел, чӣ мегӯям, ана буҷети давлати ӯ зиёдтара? Ба ӯ хотире, ки аҳолии во медонед, ки 10-20 баробар, шояд 50 баробар ай Тоҷикистон зиёд. Ай чӣ қадаре ки аҳолӣ зиёд шид, аз андоз супордан, дигар чизо, ҳамон қадар давлат пеш меравад. Вобаста аҳолӣ худи ҳамун давлат. Ай Тоҷикистони мо 10 миллиона, 11 миллион ина. Иншоаллоҳ, ҳамаш хуб мешавад. Чӣ қадаре ки аҳолӣ зиёд шид, тиҷораткор зиёд шид, буҷети давлат аз сум зиёд шид, ҳамон қадар давлат корхонааш зиёд мешавад, пешрафтш зиёд мешавад. Бародаро, мо бояд ҳеҷ вақт ба ӯ давлатҳои пешрафтае, ки аҳолишон баъзеш 200 миллион, баъзеш, бигем, 100 миллион зиёд, ин Туркия наваду чанд миллионай, қариб 100 миллионай аҳолиш, конечно, ё иқтисодӣ ё баландай нисбат ба мо. Не ки ба хости Аллоҳи меҳрубон дидаем, ки мақсад ҷаноби олиам, дигар коргароам чӣ қадар ҳаракатҳо кардастанд, чӣ қадар кӯшишҳо кардастанд барои ҳамин пешравии ватани худмон, барои ҳамин халқи тоҷик, барои ягон миллати дига неку. Бародаро, ба хости Аллоҳ, сабр кунен. Ина маам гуфти гапҳо мегум, ку хонаводаи маам бе светай, хонаи моам хунукай. Чӣ баъд маам бибуром, видео кунам, э, ина мо свет надорем. Баъд гуфти гапҳо, сабр мекунем. Ман шукр мегум, алҳамдулилло, шукр мегум, ки ватанам тинҷай, оромай. Як бойгарӣ инами мада бастай. Ман беватан нестам, ки пагай ҷои кор, мисол, пешет кунанд, бугӯе: «Ман куҷо мерам, ватан надорам». Алҳамдулилло, ватан дорам. Шаха кепкарамон кайф кунем. Не, бародар, ҳозир кепкарамонум бо ду нафар гаминавис, на кепката бугӣ. Эй Аллоҳ, ё Аллоҳ, главный Худованд тинҷи амонӣ равта. Бародаро, света, ҷои кори ёш ба хайрай. Шукр бигӯен, тани сиҳат дорен. Гарчанди берунай ватанам бошен, тани сиҳат дорен, як ноланон меёвен, ҳамишам шукр. Ман ранги шумо муҳоҷирам, ман берунай ватанам, ман берунай, бигӯем, ватани азизам, дурай падару модарам. Фақат сабр кунед, иншаалло, ки ҳамаш хуб мешавад. Вақти соат чӣ мерасад, ки дар ватани худмон дигар кор мекунем, пеши на калазардаш муҳтоҷ мешавем, на пеши дигару дигааш. Иншолло, сабр кунем, ҳамаш мешавад. Боши, брат, гап не, зинда бошӣ, братҷон, зинда бошӣ, Худованд нигаҳбонат боша. Бародарои ҷа, нафарое ҳастае, ки якум бор дар эфир ма дуромагиай, нав дар канали ма обуна шидак, бигем, нав обуна шидагиай. Боши, брат, рост. Як чизе, бародар, масалан бигирем, ма ҳар вақте ки, мисол, мегум: «Алҳамдулилло, ватан тинҷай», ман медонам, ки баъзе нафаре ҳаст, ки шояд ки оли да иҷаам ҳақорат накунад, шояд ба худаш мара ҳақорат кунад, ки э, куҷо тинҷа, и хелу хел, ҳар чиза мега. Бародар, валлои билои таоло қасам мехӯрам, и бесветиву и беҷойкорӣ и проблема нест. Валлои қасам, ту шукр бугӯ, ки ҳамун ватанам ҳаст. Баъзе миллатҳоеро ман медонам, ина дур намерам, курдо, курдоро бинем, бародаро, айхчон ватан надорад. Дар Туркия, дар Покистон, дар Сирия, дар Ироқ, бо дар куҷо буд, Эрон, дар наи давлатҳо ранги бигем шаҳрвандӣ дорана, ранги бегонамиллат зиндагӣ мекунанд, ватан надоранд, валлоҳи қасам. Не ки ман шукр мегӯм, ки ман чӣ дар Россия бошам, чӣ дар Туркия бошам, ман бимбирам, мара ватанам мебарам. Ман, алҳамдулилло, ҳамиш мада басандай. Ман бимбирам, мурдаи мара ватанам мебаранд. Ман беватан нестам, мара дар иҷа гур кунанд, дар Туркия. Ман, алҳамдулилло, мурдаи мара Тоҷикистонам мебаранд. Ин ҳамиш мада як фахрай. Ман, алҳамдулилло, беҳамун светшам рӯзи хонаводаи ман гузаштаест, алҳамдулилло. Беҷои корушам ина ман кор кардестам, алҳамдулилло, зиндагишон пеш рафтестай. Падарам ина кор кардестай, алҳамдулилло. Не ки ай ҳамада бо мегӯм, фикри шумо дар намедонам, кор надорам, фикри ма ҳамияй. Кадамид мара ҳақорат мекунен, чизе меген, намеген, фикри ма ҳамияй, ки алҳамдулилло, ватанам тинҷу оромай. Ман ина мехоҳ ай сидқи дил гуфти гапҳо миннатдорам ай пешвои миллатам, ки мисол чӣ мекунад, ин қадар пешравӣ мекунад, ҳамиш дам шукр. Оли баъзе ҳар гап мегӯянд, ки и хелу хел. Ба номи бузурги Аллоҳ қасам мехӯрам, любой тата айбани шояд 1000 нафар як кас пайдо шавад, ки ин корра накунад. 99,9 фоизи инсон агар як вазифааш бите, чӣ хеле ки бигем, чӣ мегӯянд, миннат мекунен, мегӯянд, чӣ мегӯянд, тӯҳмат мекунен, як чӣ мегӯянд, ҳамин хел чӣ мекунен, мисол ҷаноба ҳар чӣ мегӯен. Ира ман бигумтун, бародаро, аки гап дар ин тема рафт, валлоҳи қасам, любой тит агар ҳамин камтар вазифадор шен, якум дараҷа хонаводаи хита соҳиби вазифа мекунӣ, любой тит, баъд авлодота, баъд ҳамқишлоқота, баъд дигарора. Ба валлоҳи биллоҳ қасам мехӯрам, аввал хонаводата, баъд бигем авлодта, баъд дигару дигарша, любой тит. Ира ман бигум, ай 1000 кас, шояд ай чанд ҳазор одам бигем, як кас пайдо шава, ки бигӯе: «Не, таваккали хонаводаам ба Худо, таваккали авлодам ба Худо». Фаҳмидӣ? Любой инсон оши шава, кадами метавона оши шава, кадами не, именно мисол ҷаноб чӣ ба ки ҳамун вақте ки гарчанде ман набудам, ӯ солҳои чӣ набудам, нотинҷӣ, не ки чӣ ба ҳеҷ кад мардак нашид, дух накард, ки дар ҳамун вақти тиршаб бирава, ватана тинҷ кунад? Ин аст савол. Чӣ ба, чӣ ба падари ман натонист, чӣ ба падари ту натонист? Не ки хулоси гап, ки хай, кадоме фаҳмид, фикр мекунам, ҳамин қа гап бас чай. Кӯтоҳи гап ҳамин, ки алҳамдулилло, ватанам тинҷай, падарам модарам соқу саломатай, хонаводаам созай. Дальше фикри хитонай, хитон медонем. Фикри ман ҳамияй, бародаро. Худованд тинҷира бита. Гап нест, зинда бошӣ, брат. Шаха ака, перепутать кадай камтаро, ай сарбин. Ман чӣ гуфтам? Ту дар куҷоӣ, брат? Ман дар Туркияем, бародар. Шаха, бародар, нафаҳмидем, чӣ гуфтагӣ. Ман шояд надидам навиштагита. Кепкарамон, ака, кайф кунем. Барои ҳамун кепкарамон гуфтагӣ. Эй товба, Худоҷоне, баъзе яки ин хелай, бародаро, ки агар дар ҳами як, чӣ мегӯянд, круги одамо бошӣ, агар ҳамуҷа масалан гирем, 50 нафар бошад, дар уҷа 50 нафар характерай, 50 нафар фикри ақидаай. Вақте ман як гапа мегӯм, 49 нафари гап фикри худша дорад. Барои ҳамин ба фикри ҳеҷ ка кор надорам, ки чӣ меге, намеген. Ман барои ватанам ҳамаи вақт, чӣ хеле ки 2016 ман ба хоҳиши худам вақте диплома гирифтам, ҷамоат рафтагиам, кадоми айҷомон боша, медонам, ман ба хоҳиши худам ҷамоат рафтам, ариза нависондам, ки ман мехоҳам ба хизмати ҳарбӣ бирам. Ман, алҳамдулилло, рафтам, 2 сол ба сари баланд дар вилояти Суғд, дар шаҳри Панҷакент, пограничник бигем, сарҳади Панҷакенту Самарқанда бигем, хизмат кем. Алҳамдулилло, ман то вақте ҳастам, барои ватанам ҷонма метавам. Ҳамаи вақт ман ватанма дӯст медорам, мардуми тоҷикани дӯст медорам. Дар ки ҷое бошанд, Аллоҳ ҳамаша нигаҳбон бошад. Кадомиш фарқ надорад, маро ҳақорат мекунад, кадомиш ки чӣ коре мекунад, намекунад, миллати тоҷик май ҳамаи вақт сарбаланд боша. Ин ҳамиқа чизае, бародаро. Соат чанд шида бошад? На, камтарига эфирда чақчақ кунем. Ҳайвон дига одама, ҳайвон дига одамай. Чӣ хеле нафаҳмидам, шаха, брат, нафаҳмидем гапта. Коро чӣ хеле, ака Таҷикпро? Алҳамдулилло, братҷон, коро хубае, худоро ҳазорон бор шукр, корам хубае. Нами саҳар то бега кор даем. Ҳамин вақтҳои бекорим ҳамун апаҷоное ки муроҷиат мекунанд, ҳамуро монтаж мекунем, видеоша мепартоем. Дальше дига ҳами пайи зиндагиву корубор. Ака, фикр кардум, ту дар Ҳиндустонӣ. Не, бародарҷон, ман дар Туркия қарор дорам, Ҳиндустонда не. Дар ВТБ. Братишка. Зинда бошӣ, Фирӯза апа, зинда бошӣ, Алло нигаҳбонат бошад. Бародаро, як чизе ки мо шумо чи дар Туркия бошем, дар Корея бошем, дар Германия, Ҳиндустон, Россия, фарқ надорад, ҳар як кунҷи дунёдам бошем, ҳамаи мову шумо як бародари тоҷикем. Ҳамамон, ҳамамон тоҷикем, алҳамдулилло, ҳамамон мусалмонем, ҳамамон бародарем, ҳамхунем, ҳар ки ҷойда ки бошем, набошем. Кепка қатӣ мебурумам, баромад мекунам. Баъзе бародаро дар кепка маъқул набуд. Ҳаракат кунем, бе кепка бибуроем эфирда. Баъзеҳо да намедонам, бо мӯи сарда камтар чӣ кардестам. Хая ки хелай бародаро кадоми, ман намедонам, чӣ чӣ мекунен. Лично мада маъқулае ки мӯи сарма, ришма ҳамаи вақт, чӣ мегӯянд, аҳамият битам. Акаи, гап ҳамада дахл надорад. Баъзе одамое ки насчёти ҳамин ришам, мӯи сарам ягон чи гуфтанияй, ман именно ҳамуда и гапа мегӯм, ки ман дар ҳамин мӯи сарам ё ки барои риш, мисол, ман хароҷот мекунам. Баъзе одамо ҳамун ки гап мезананд, ҳамин хел мумкин ӯ ки ман дар ришу мӯи сарам ҳамин нигаҳу биниш дар расход мекунам, мумкин ӯ қадара дар шикамаш, бигӯем, дилаш намешавад бихӯрад. Ман 100% ҷавоб гуфта метавонам. Гӯш накунад, кас чӣ фикр мекунад, кадам бигирам. Конечно, братҷон, ман барои ҳеҷ кас зиндагӣ намекунам, ман танҳо ва танҳо барои худам зиндагӣ мекунам. Зиндагиро ҳар як инсон тоқа бояд барои худаш кунад, на ин ки барои дигар одамо. Бинен, бародаро, масалан, бигирем, ягон нафар, мисоли оддӣ, 27-сола ё 28-сола шидагиай, шояд шароит надорад, ки зан бигирад. Мисоли оддӣ, ман ҳамин чиза мисол меорам. Як шояд як ҳамсояш мегӯяд, ки падари я беномусай, фарзандаш 28-та дуромадай, занаш наметаҳад. И ақидара дорад. Бо як ҳамсоягаш ақидаш ияе, ки мегӯяд, ки шояд ки бача я беномуса, я бемиёнай, намерава кор кунад, бия зан бигирад. Аллакай дигар фикр дорад. Бо як тайгаш мегӯяд, ки Э, тамом, ӯ занам бигира, бефоида, ӯ мақсад мардакиша дига ҳис намекунад, туда-сюда, и хел мега. Бо нафариш ҳастае, ки фикри хича мега: «Э, не, значит, чанд ҷо рафтагиан, ҳеҷ ка намегира и бачара, шояд ягон феъли бача медонад». Ҳар кас дар ин ҳолат фикри хича дорад. Ин ҳамин хелай, бародар, як кас дига фикр дорад, як кас дига. Вақте ки як калимаро ма гап мезанам, дар ҳамун як калима гапи задагӣ ма ин ҳамин ҷози 75 нафар дар эфири ма қарор дорад, иҷада 75-таи дига фикра иҷада. Шаха, барои мӯи сар нагуфтам, шумо дидед. Дига одамай не, бародар, ман фаҳмидам, шаха, брат. Ӯ одаме, ки дуромада, дига гапи чап гуфт, ӯ дига нафар буд. Худат хато накунам, гуфтӣ, ки прическа да гап нест, як чизи дига гуфтӣ, гапи бигӯем безеб нагуфтӣ. Ӯ одаме, ки хонавода ҳақорат кард, ман ответ да ӯ одам додам. Мегӯм ку, бародар, ман таваккалш ба Худо кардам. Барои чӣ корам, чӣ ҳақорат мекунам, ман ба Аллоҳи меҳрубон месупорам. Таваккалш ба Худо, бародар. Главный, дили ҳар каса Аллоҳ худаш медонад, ҳамиш кифоя. Одама ай фикри зиндагӣ вайрон намешава, ай гапҳои мардум мешава. Конечно, ҳамин гапи мардум чӣ мекунад? Ина ман просто асаби ором қати дрома, қати бародаро хуб чақчақ доштам, мегӯям, ҳамсӯҳбат будам. Даромад, хонаводаи мара не за что, бе ягон гуноҳ даромад, ҳақорат кард. Тура намефура, ҳамин рожаи ман маъқулат нест, ту мара ҳамчун бародари тоҷикат намедонӣ. Ту на лайки ту мада дар корай, на тамошои ту дар корай. Бибро, бира, тамом, бибро, бира. Шарте ту хонаводаи мара ҳақорат кунӣ? Просто бисёреш медонам, бародаро, ки ман ҳақорат намекунам ҳеҷ вақт. Ман хонаводаи ӯ барои хонаводааш гуноҳ надорам. Медонад, ки ман ҳақорат намекунам, ба ин хотир медонад, ки ман намекунам ҳақорат, ҳақорат мекунам. Ӯ бидонад, ки оз ман хонаводаи ӯро ҳақорат мекунам, медонам, ки ҳеҷ вақт ҳақорат намекунам. Мехоҳад, ки ман ҳақорат кунам, не ки иншоалло ман намекунам ҳақорат, барое ки хонаводаи ӯ гунаҳгор нест. Иҷада худи ҳамун бадбахт гунаҳгорай. Иншоалло, ба хайра, фақат сабр мекунем, ҳаракат мекунем, меҳнати ҳалол кунем, ягон суми хуб ҷамъ кунем. Иншоалло, ки пешравиҳо бо ай пеша, ба хости Аллоҳи меҳрубон. Гуфтум ку, бародаро, ман ҳаракат мекунам, ки вақти соатш бия, ки ман ягон инсона нагум, ки илтимос, кӯмак кунен, лайк бимонен, и хеле гап не. Ҳамун нафарое, ки мада муроҷиат мекунад, ки акаҷон, мара кӯмак кун, ки ман ҳамуро ай ҳисоби ай буҷети худам ҳамуро кӯмак кунам, пеши ҳеҷ ка ман илтимос накунам. Не ки дами момент ман надорам чира, ки ман ай ҳисоби худам ҳамуро кӯмак кунам. Ба ин хотир мегӯм, бародарои тоҷикам, мисол, кӯмаки худтона бирасонем, якҷо шема, бигем, як мушт доришема, ҳамин нафарҳоро кӯмак кунем. Ӯ бечораам маҷбур мешаванд, ӯ бечораам маҷбур мешаванд. Баъд чӣ хеле ки аввали эфир да гуфтам, баъзе бадбахт зангшон мезанам, ҳамун одамое, ки ман навор кардам, мегӯянд: «Аме чанд ҳазор рублат мепартом, видеовызов вардор, фалон ҷота нишон те, голика намекиҷота сурат биги, ма дарои ки бо қасам мехӯра». Баъзеш ба валлои қасам матада наиқа рубл мепартом. Баъд ӯ апо занг мезананд, мада гиря мекунанд: «Додарҷони ман, инам хеле гуфтанд, чӣ кор кунам?» Мегуфтам: «Апа, заблокшон ка, аҳамият чонате». Ман намехостам ин чизоро бигум, не ки маҷбур шидам ин гапа бигум. Просто ҳамун ноҷавонмарде, ки ҳамин гапа мега, як бор ҳамин худат фикр кӣ, ки ҳамин хоҳари ту ё апаи ту ё модари ту дар ҳамин вазъияти вазминай муроҷиат мекунад одамода, ба як ноҷавонмарди мисли ту пайдо мешавад, мега, ки очаи тура мега, ки давай голи ки, фалон ҷота нишон те, сурат биги, фалон ҷота ма даравон ки, ма туда наиқа рубл мепартом. Яки ту ҳамин чиза мебинӣ ба чашмат, худта да ӯ ҳол, да ҳамун вақт чӣ хел ҳис мекунӣ, бародар? Хая, ки таваккалшон ба Худо, просто айбай, ба Худо қасам, ай шарма, айбай, валлоҳи қасам. Ту гӯё ки ӯ сума ту ба хотири зино партофтесай, хосай барои Аллоҳ не, ту барои зино ӯра партофте, кӯмакш кардесай. Фарзона Шарипова, зинда боши, акаҷон, зинда бошӣ, шумоам зинда бошед, апаҷон, Худованд нигаҳбонтон бошад. Просто хайна бес фикр ка, аму одам, агар аму одаме ки ман видеош мекунам, маҷбура видео да мебуроя, гап мезана, агар ӯ беномус мебуд, ӯ дар кораш набуд, ки видеовызов да тида нишон бита. Пур буд бачае, ки сум қати бигем, ки зино куна, пураи хел гумроҳ мерава, гуфти гапо пеши ту сархам намекуна, ки мара кӯмак ка. Не ки аму одам номус дора, фаҳмиди? Ӯ зино намекуна, номус дорава, анде зураш омада, дар дигар бародарош муроҷиат мекунана, зино намекуна. Ӯ ки хича нишон дод, ӯ аллакай зино ай. Ин чиза ҳамаи мо шумо медонем. Ман миллоам нестам шуморо насиҳат кунам, ҳамат медонем. Дар ӯ зино ай. Ту нахоҳӣ сумта ай барои Аллоҳ нева, ай барои зино партоӣ. Ина хе бигзор, бигзор, ҳамун нафар маҷбур шид, ту да нишон дод. Ина ту чӣ обрӯ гирифтӣ? Ина бес фикр ка, ҳамун одам ту да сурат рӯй кард, ҳамун одам ту да нишон дод, ту ина чӣ обрӯ гирифтӣ? Ту чӣ кор кардӣ? Ина чӣ навигарӣ шид? Ту ина бигзор, сума партофтиш, ӯ гуфтагита кард, ту чӣ, ягон чӣ гирифтӣ? Не ки агар камтар номус дошта бошӣ, баъд ягон пас мегӯӣ, чӣ коре кардӣ буд, ки ман аира наи қарубл партофтама? Ту дар вақти кайфияти, ту дар вақти чӣ намефаҳмӣ, чӣ кор кардан та ҳеҷ ка намефаҳма. Вақти навс бар зидди ту бигем ҳуҷум мекунад, ту чӣ кор кардан та ақли дигар кор намекунад. Не ки пасон баъд ай корат пушаймон мешавад. Не ки мада, ба Худо, бисёре ҳами апаҳое ки видео мекунам, қариб ҳамаш ба номи Алло мада муроҷиат мекунам, мега: «Додарҷон, ина видеора партофтӣ». Як нафар мега, ки ман зангирам, ман мегирамад. Баъзеш мега, баъзе ҳами апоҳое ки шу доранд, ман видеошон мекунам, шушон бемора, мисол касалан. Баъзе ноҷавонмарда бин, ки зангш мезанам, мега: «Та аю шу ҷавоб бигӣ, бибро аю шу, ту касалия чӣ кориш мекунӣ? Та аю бибро, ман тура никоҳ мекунам, мегирам». Ина бес фикр ка, ӯ одам маҷбур шида, ба хотири ҳамун шуш маҷбур шида биброяд дар публика, хоҳиш кунам, ра кӯмак кунед, ки шум лечение кунам, табобатш кунам. Ӯ беномус мебуд, бегуфти таам ҳамун касал шидан баробар шуша мепартофт, мерафт, шу мекард. Не ки ӯ номус дорад, шуш дар болои ҷогаи шуша нигаҳ мекунад, зуруш омада, бародарош кӯмак мепурсад. Не ки ранги ту мунофиқ нестае, ки бирава, ай шуш биброява. Ту шояд як ҳафта ё як моҳ истифода, ҷавобаш метӣ, қатъию кӯдакчааш бо мемонад дар қади кӯча, бо як ноҷавонмарди мунофиқ ранги ту пайдо мешавад, бо бигем ҳамин хел як моҳ, ним моҳ истифода мебарад, даваиш мега. Не ки ана ӯ шӯиш ки ирӯз ида баршай, пага ӯ ба поки бихеза, то мурданша бо ҳамун нигаш мекунад. Таҷикпро, бародар, як чизет мегум, Худованд шоҳидай, ин чизеро ки ҳозир ман туда мегум, ин ҳамин 40 нафаре ки дар эфирай, ҳамат медонем. Озир нафаре ки фикри ӯ дунёра кунад, нафаре ки ҳо, ҳамаи мо мегем, алҳамдулилло, тоҷикем, мусулмоне мегем, не ки мусулмоне ки 100% пок тоза, ба валлои билои қасам мехӯрам, беҳад камай, не только дар Тоҷикистон, дар тамоми нами давлатҳое ки мардуме ки мусулмонанд, беҳад камай. Дини ислом фақат дар забони мову шумо мондагиай, фақат дар забон, тамом. Ина як савол: ки ҳозир ҳамиҷа гуфта метавонад, ки ман намоз мехонам, ҳар намози хондагим ай таҳи дил мехонам, дар ҳар намозам гиря мекунам? Ина 51 нафар ку, ки ҳами гапа менависонам, ки ман дар ҳар як намозам ай таҳи дил мехонам, дар ҳар як намозам гиря мекунам? Ба валлои қасам бинависон, мегӯм, ту мусалмони ҳақиқӣ, ҳақиқӣ ту будай. Ки ина намозша панҷ вақт мехонава, дар панҷ вақти намозаш Аллоҳра зора мекунад, гуноҳҳои маро бибахш, зор зор гирья мекунад ай таҳи дил? Ягонтат. Ман ягонтаи шуморо пас намезанам, ягонтат не, ягонтамон, ягонтамон. Ози ма ягонтат бугум, баъзеҳо дар сахт мераса, ки ма ягонтамон, не только ҳами эфир будагиҳо, дига дигароро ҳам дар назар дорам. Шояд боша, беҳад камай. Ба валлои қасам, Аллоҳра ай таи дил бигем, ана чӣ кунам, Худованда бигем, ки парастиш кунаву гиря кунаву бахшиш бипурса. Чӣ хеле хубие, бача. Бобоҷон, мешава, Худоро шукр, шумо созем, бародар. Ман 100% ҷавоб гуфта метавонам, ки инами чанд нафарем эфирда, ягонтаи мову шумо. Ман медонам, оз як чиза мегумтун: любой тамон вақти намозмона мехонем, намоз хондесем, фикрмон тамоман дар дигар ҷой. Амиқа кӯшиш мекунӣ, амиқа кӯшиш мекунӣ, фикрта дар намозат бигирӣ. Мегум, фикрта дар ами намозат бигирӣ, ку намешавад, фикрат дигаст мерава. Ягон камай одаме, ки валлои қасам, бигем, ки ҳақиқӣ чӣ кунам. Мегум, домлои чӣ, бобоҷон, бародар, нея аки, як чизе, ки ҳамаи мову шумо. Ман аввал гуфтам, ки ман на ягон муллоем, на файласуфам, на ягон ҳоҷием, на ягон чиз. Алҳамдулилло, ранги шумо як бародари тоҷик, як мусалмон, як мусалмони оддӣ. Просто и бародар як чӣ гуфт, ма барои ҳамаи гапҳоро гуфтаистам. Куҷодаи? Туркия даем, бародаро. Чӣ кард? Просто як хел бугум, як чизе, ки ҳақиқатай, ман ҳамин чиза гуфтам. Ягон рӯз туркӣ ёфтӣ? Не, бародар, алҳамдулилло, ман зану фарзанд дорам, зиндагӣ ма, Худоро шукр, мегум, ҳама хубай, хушбахтам. Ман чико мекунам арӯси турка? Гуфти гапҳо, ки Худованд ҳамун духтарои тоҷика нигаҳ бидорад, ҳамун тоҷикҳои худмон намонем, бародаро. На туркаш, на урусаш, на дигаву дигаш ба қадри ту намерасад. Ҳамун ай тоҷик намонӣ, валлои қасам, ана главное, ҳамун ай тоҷик намонӣ. Ягон арӯс ман иҷа якумиш, ки, бародар, коркунӣ омадам. Мехоҳам, ки ҳалол кор кунам, меҳнати ҳалол қатӣ бирам, ягон тиҷорат, ягон фикри хуби хидма, бигӯем, ки кӯшиш кунам, ҳаракат кунам. Ман иҷа арӯсбозиам бугум бикунам, алҳамдулилло, суми хушрӯ дорам, қатъи проблема нест. Не ки ҳайболо, Аллоҳ нигаҳ дорад, мада дар кор нест ҳамин кори ҳаром, оқибатишам ҳаромай, то охира ҳаромай. Коллеҷа парт, бобоҷон. Ман коллеҷа напартофтам, бародаро, бародар. Ман ҳамун 2013 то 16-ра хондам, буд кам, диплома гирифтам, Худоро шукр. 2016 диплома гирифтам, чӣ рафтам, хизмат рафтам. 2018 хизмат омадам, Душанбе дар 2 сол кор кардам, бо аюҷа Туркия омам, 2 солига, 2020 то 22-ра Туркияда будам, бо ай 22 то 24-ра, бигӯем, дар Душанбе кор мекардам. Хуҷанд, Душанбе, Ваҳдат, любой ҷо, короче, ҳамн Тоҷикистонда будам. Бо ина 2024 ина омадем, дар Туркияем. Ман хондам, буд кам, бародар, гирифтам диплома. Салому алайкум. Панҷ вақт намози неки, ростӣ, гиря намекунем. Ҳамшаҳрӣ, акай бобоҷон, зинда бошӣ. Медонам, бародарҷон азиз, бародар, ҳамшаҳр, медонам. Мақсад иҷа ҳами 75 нафаре, ки ҳоз ина қарор дорад, шояд 90%-ш, алҳамдулилло, намоз мехонад, панҷ вақт намоза мехонад, тоат ибодат мекунад. Не ки шояд дар байни ҳами 75-та ягонта мову шумо панҷ вақти намоз монда, ҳеҷ вақт дар вақти Аллоҳ бахшиш пурсидану Ба мисол мегӯям, Аллоҳ ҳидоятам ки дар ай рост, ё зану фарзанди мара, ё хонаводаи мара, ё бародарои тоҷика, ё дар ҳаққи ватанмон дуо мекунем, ё дар ҳаққи муҳоҷиромон дуо мекунем. Дар ӯ ҳолат ягонтаи шумо, барое ки вақти дар ӯ ҳолате ки мегӯянд, дил бисӯза, чашми кур об мера, як маталае хотирам бировам. Вақте ки сидқан боша ку одам аламаш меяд. Шояд дар ҳаётат ягон бор шида бошад дар вақти намоз, барое ки ман худам медонам ин чиза, ки вақте ки сидқан дуо мекунӣ, ай таҳи дил ягон гуноҳта бахшиш мепурсӣ, валлои қасам, ҳамиҷат пур мешава, гирья мекунӣ. Иша ман ҷавоб гуфта метавонам. Не ки бигем, дар панҷ вақт намоз вақти дуо канда гирьят биёя, ай сидқи дил гирья кунӣ, ин хел нест, бародаро. Ата ҳамкурси акаи Исфанд набудӣ? Акаи Исфандиёри Ванҷира мегӯй? Ба фикрам, Ванҷӣ буд, агар хато накунам. Хай, чӣ фарқ дора, Ванҷия, ай ки ҷое боша набоша, бародари тоҷикмонай, бародар май. Чӣ фарқ дора, ай Бадахшонай, ай Ленинободай, ай ҳар ҷое боша, тоҷикмонай. Ҳо, худат акаи Исфанд ай куҷо мешиносӣ? Ба худо, акаи Исфанд тилло бачаи тилло. Ранги ӯ ҷавонмард беҳад камай, беҳад. Дар ҷое боша, Алло нигаҳбонаш боша. Дорӣ ягон рақамоша дорем? Ҳамо акаҷона як занг бизанем. Ба худо, ҳамкурсим буд, бисёр қатъи ҳаму будам ман. Таваллуди 92 буд, чун ҳамсоли акаи ма буд. Ман 97-м, ӯ 92 буд, ё 91 буд, ё 92. Валлои қасам, ранги акаи родной медонистам. Ҳамкурсим буд, не ки ранги ака медонистам. Салому алейкум, Умед боев. Алейкум салом, Умедҷон, брат. Ба худо, ӯра ранги ака медонистам. Беҳад инсони хуб буд. Бачаи намтаи тамоман бепарвое буд. Ба худо қасам, ай ку парвои дунё надошт. Ҳами кӯҳра дар болош чапка, парво надошт. Ман ҳам қатишон хобгоҳ дар хоб мекардам. Бобоҷон, худат мара дидагӣ будӣ, мешинохтӣ он хобгоҳда? Хай, да ҳазору созӣ, брат. Алҳамдулилло, худат созӣ, Умедҷон, хубӣ? Акина 2013 то 16, ина чанд сол гузашт. Рости гап, баъзе ҳамкурсо, бигем, 99 фоизиш дига алоқа да нест қатима. Баъзе ҳама ҳамкурсо мара ҳами Ютуб ёфтанд. Ҳам хизматом, ҳамкурсом, ҳамсинфом, ҳамкорое ки дигар ҷода қатишон кор кардиям, валлои қасам, мара аями Ютуб ёфтанд. Набошанд, мара номерома дар сол гум кардан, аями Ютуб мара ёфтанд. То ҳозир ҳамкурс ё ҳамсинф, ё ана ҳамхизмат, ҳамкор, дигар дигаш, бигем, алҳамдулилло, баъзеш қатим дастивия зай. Сайдамири Данғарагира мегӯяй, киҷо буд? Данғарай, деҳаи Ғарғара буд, Шаршарая деҳа номаш, ё Ғарғара буд, ё Шаршара буд, чизе буд. Аму Сайдамира мегӯям. Ҷомӣ Муҳаммад ё шайхотирам бировардам. Рости гап, Ҷомии Муҳаммад ё шайхотирам бировардам. Ана и Сайдамир иша шояд ки амура гуфтесай. Ба фикрам, камкам тӯи офизӣ мегаштам, тӯй мегашт офизӣ. Акаи Зуҳур пашмак, акаи Зуҳурдини ки ай Ховалин буд. Акаи Зуҳурдин таваллуди 91 буд, 92 буд. Акаи Зуҳурдин оз бе Зуҳурдини Бозорхон буд, Бозоралӣ буд, як хеле номи дошт, агар хато накунам. Хай, чанд сол шуд, ман ай хотирам ному фамилиёшонро бировардам. Ба фикрам, ҳам хеле буд, агар хато накунам. Акаи Зуҳур пашмак хобгоҳда я ҳаёт инам тарӣ будам. Акаи Зуҳурдин мешиносам, ҳамаш ба ёд май. Хобгоҳ ҳамаш ба ёд май. Акай кӣ буд қатимон? Ҳоз бе, номаш чӣ буд? Муҳиддин буд, Муҳин, чӣ хеле ном дошт. Ай Исфара не, ай Айнӣ буд. Акай кӣ ном дошт, ӯ буд. Як тай дига бо Ай Варзо буд, намедонам, ай куҷо буд, хобгода таваллуди 96 буд. Акаи, аҳ, номша медонистам, ба номи Аллоҳ, номи амо бачае, ки хобгода буд, ай хотирам биромадан, ба худоана. Номи аму чӣ буд? Аюб ном доштак, чизе як ном доштак. Короче, бисёриёш дар хотирам ҳаста, рости гап, ному фамилиёшон ай хотирам биромад. Ҳамаш бачаҳои хуб буданд, инсонҳои хуб буданд. Хобгода, вақте хобгода меистодем, дар ҳамсоягӣ, ҳамсоё, ба ёдат ҳаст, акай Фурқат, намедонам, спецназа кор мекард, коргари давлатӣ буд, ганда ёрдамон мекард, худо баракат шита. Хобгода доим авқот роӣ мекард, оилааш роӣ мекард, мегӯ: «Бачаҳо, биёен, авқота бигирем, барем, бихӯрен». Доим ёрдам мекард, худо баракатш бита. Шомаҳмадов бедор мекард. Маълими Шоҳмаҳмадов як ҳаёт меомад. Кияй ку, Ҷумъахон Олибек кӣ буд? Ашуров Ҷумъахон буд, ята падару модар надошт ку. Ё меомад, Ҷумъахон ай хобуш бедор мекард, ё мара. Доим меомад ай хобгоҳ, мара ай хоб бедор мекард Шоҳмаҳмадов. Шоҳмаҳмадов Қурбоналӣ буд, чӣ тари буд номи ҳаму Шоҳмаҳмадов? Номаш ай хотирам биромад, ҳама ай хотирам биромада, э, ба номи Аллоҳ. Ба фикрам, ҳам хеле буд, Шоҳмаҳмадов Қурбоналӣ буд, чӣ тари номаш буд. Меомад, доим мара ай хобгоҳ бедор мекард, мезадам хоба. Вай коргари даргоҳи президент буд. О, короче, ҳамо ака, номаш, ба фикрам, акаи Фурқат буд, агар хато накунам. Ҳамо ҳамсоягӣ дар трезаш, ай тарафи ҳавлӣ хобгоҳ буд ку. Алло баракатш бита, коргари ҳамун дастгоҳи президент буд. Чӣ коре мекард, ки беҳадди баъд донишҷӯҳоро, ҳамин студентҳоро дастгирӣ мекард, мегуфт: «Бачаҷоно, ина ё додарҷоно, ман ай сар гузарондам студентира, ина ира бигирем, бихӯрем». Инсони хуб буд, ба худо. Не ки Аллоҳ худаш, иншоалло, дунё наихе, чархи фалакай камаш мондагай, ба хости Аллоҳ, Худованд моро бита, то ӯ чена бо синни соли ӯам бигем пенсия, шояд ҳоли бирома боша пенсия дақиқа сол ӯам бигем чӣ шава, ба хости Аллоҳ, бо ягон кӯмаки калон, ба хости Аллоҳ, аймо амуда мерасад. Салому алайкум, бобоҷон, додар, дар куҷое бошӣ, сарбаланд бошӣ. Ҷавонҳоро фақат барои ватандӯстӣ даъват, ки хизмати ватану падару модар шарт ва зарур аст. Конечно, бародарҷон Маҳмадкарим бобои. Бале, бале, ака, шинохтамад, акаи Карим. Гапат 100% ака. Иншолло, ки гуфти гапҳо, ки ин акаи Карим мара мешиноса, ки авлодои мо ҳамаш, гуфти гапҳо, ки деҳқонай. Як ноланон ба деҳқонӣ меёва. Не ки чӣ намекунем, ранги баъзе дигаро, одамое ки эй, ҷои кор нест, эй, свет нест. Мо ҳам қишлоқ даем. Хонаи мо ҳам хунукай, не ки сабр кунен. Алҳамдулилло, ки ватан тинҷай. Гуфти гапҳо, ки ай тилло дамни, ай ҳамаи чиз боло дар ватанмон боигарӣ ҳами тинҷӣ ва амонишай. Иншолло, ки ҳамаш хуб мешавад, ба хости Аллоҳ. Файзалӣ кала, Файзалӣ, Файзалӣ. Рости гап, ӯро ай хотирам бировардам, бародар. Худат Шарипов, бобоҷон Шарипов. Худат кадом бобоҷон Шарипов будӣ? Файзалӣ кала мешиносӣ, ай Кӯлоб? Файзалӣ. Ранги ки дар хотирам оместай, Файзалӣ, Файзалӣ, Файзалӣ. Уҷада ай Кӯлоб кӣ буд? Апай Гавҳар ном дошт, Гавҳарбӣ ном дошт, чӣ ном дошт? Ӯ буд, як духтар. Ҳамун мусиқачӣ буд. Бо кӣ буд? Я тайга акаи таваллуд 96 буд, аймо як сол калон буд. Акаи номаш озбе озбе озбе. Ба номи Худо дар ҳамиҷа сарам омагиай. Номи ҳамун чӣ буд? Ай клубам ё будан, короче. Ман ҳам дар доира ихтисос буд. Ассалому алайкум ака. Алайкум салом. Қариб шинохтамад. Қариб шинохтамад. Короче, бобоҷон Шариф. Ту хобгоҳ ба фикрам намеистоди, а? Найда будӣ. Не, ман чӣ да будам, бародар? Ман дуторчӣ будам, ихтисоси ман дутор буд. Қурбонова буд ку? Маълимаи Қурбонова, маълимаи зур буд. Сайёраро очааш, сайёраи ҳамкурсам буд ку, очаи ҳамун, ҳамкурсмон буд сайёра. Фарида небуд сайёрааш. Ҳамун ҳамкурсмон очааш буд ку. Ман ҳамун ихтисосам дутор буд. Ана камкам фортепиано мерафтам ку. Фортепиано мерафтам камкам. Короче, ҳамун бугу воқеака. Короче, о гуфти ҳамин бародар, аму короче, Амине, ҳа духтар дай, гуфти ҳамин апа, аму короче. Короче, ма якним сол бигем дуторчӣ хондам, чи офизӣ бигем, аму мусиқачӣ короче хондам. Баъд уже дидам ки ӯ қадар нафорид, рости гап. Барое ки ман мусиқачӣ дар хеле офизӣ дар ӯ завқи зиёд надоштам, фақат ҳамин актёрӣ дар завқ доштам. Баъд рафтам чи да курси чиёда гузаштам ку, ҳами фарҳанг, короче, актёрӣ, ҳами филмсозӣ да. Актёрӣ да гузаштам дальше ку, давомша да ӯ хондам, дигар курс гузаштам. Бигем диплома аюҷа гирифтам ман. Хондиву дигар аҳамият надодӣ, Маҳмад Карим. Чира хондам, акай Карим, ку надидам. Ман як лав комментора мебинаму ҷавоб гуфтесам. Иҷа гуфта салом алайкум бобоҷон додар, дар куҷое бошӣ, сарбаланд бошӣ. Ҷавонора фақат барои ватандӯстӣ даъват кун. Хизмати ватану падару модар шарт ва зарур аст. И чита ҷавоб додам, ака? Умеди бачаам аки Саид омадум? Намедонам, гап кай буд, ма да аямуҷа бигем ба ватсапи намедонам ки қатъи ма да голос роӣ кард, ай ҳолам пурсид. Дигар намедонам оли рафтанӣ ҳастай нестай, ба худо намедонам. Редко редко гап мезанем. Хайр, ҷойда боша, худо нигаҳбонаш боша. Ҳамун ам аки Саид омад, ма гуфтам ҳамиҷа меёрам. Иҷадам коргар рости гап нагирифтестам, коргаромон беҳад зиёдай. Гуфтам биёрмаш ҳамиҷа кор куна, хай мо да 8000 10 000 мегирад, ҷои хов, хӯрда хӯрок ҳама бепул. Ягон расход надора. Ягон сол тоқат мекуна, кор мекуна, иншаалло мерава, ҳамаи камбудиёша буд мекуна. Аа, як ҷойда бошӣ, ака, Худованд ҳамаи ҷода нигаҳбонат боша, Худованд дар корот файзу баракат бита. Гуфти гапҳо ман хитай кӯдакӣ мешиносам, ака. Гуфти гапҳо ба ягон зоти инсон на кор дорӣ, на ба чишон кор дорӣ, на як душманишон дорӣ. Худованд ҳамаи кор дар баракатат бита, ака. Гуфти гапҳо ки ман хитай ҳамин кӯдакӣ мешиносам. Бобоҷони рӯи як Ба худои хотирам биромад, ки наму ёвони Шавқата, Шавкат ном дошта, якта лақайбача буд, амуро бо айёвон ятайга лақайбача ки буд, Муҳиддин буд, Тоҷиддин буд, Муҳиддин, ба фикрам, Муҳиддин, о, ӯ буд лақайбачаи ёвон. Бо кӣ буд, кадомша? Бобоҷон, худат ай куҷо будӣ, брат? Ба худо, ина ҳамкурсими. Хай, ватсап ма буги. Хай, ҳамкурсам ки бошӣ, хубу ганда якним сол қатитон хондагиам. Гарчанде якним солига дигар шуба гузашта бошам, актёрӣ гуфти гапҳо, якним сол қатит хондагиам ку. Буги ватсапа ку, яки баъд мешиносам шояд. Хай, ман чанд сол шид, ай хотирам бировардам, брат. Баъд ту чӣ хел мара шинохтӣ? Дар байни ин сол чӣ хел ту мара шинохтӣ? Ӯ вақти студентӣ да ма тоба кам, худо, ранги синфҳои шаш будам. Ту чӣ хел мара дар ин сол шинохтӣ? Алҳамдулилло, ози гуфти гапҳо, ки 27, ина рӯзпага 28 да медурам. Ӯ вақт 16, 17 сола будам, 17 сола, 18 сола ҳам хеле будам. Ту мара дар ин сол чӣ хел шинохтӣ? Шаво аккордеон мегирифтам. Ба худо, ҳеч ба ёдам назад, намедонам, рости гап, аккордеон қатӣ. Номи худат Бобоҷона Шарипов, Бобоҷон Шарипов. Хонатон куҷодай, хонатон? Гап нест, акай Карим, зинда бошӣ, ака. Як бачаи чӣ буде, Чимтепа, ай Чимтепаи ноя Рӯдакӣ буд ку, тарафи Гипрозема поёнаш да чи аст ку, дарвозаи Чимтепа. Як номаш чӣ буд, Саманд буд, як чӣ номе дошт, Самира буд. Ҳамунҷа дарвозаи Чимтепаи рост, короче, ҳамун Чимтепа буд. Яктаи хеле кларнета чи флета менавохтак, номаш чӣ буд, хеле пош мелангид, ҳамуро мешиносӣ? Ба я тайга, я бародари га, ҳамун территорияҳо, намедонам ай куҷо буд, хеле миёнаш камтари хел чӣ буд ку. Ба фикрам, ту қатъи ҳамун бародар зиёд мегаштӣ. Камтар миёниш хел модарзод чӣ буд. Ман фикр мекунам, ту, ба фикрам, қатъи ҳамун зиёд мегаштӣ, ҳамун бачаи. Ба худо, ҳамиқа фикр кардистам, калам да ҳечи наёместай. Рустам, Рустам чӣ? Акай Карим, рости гап, баъди ҳамун гапу чапи худат медонӣ, баъди ҳамун гапу чап, инами дина қатъи акай Рустам голосом роӣ кард ватсапамда, чӣ ҳол дорӣ гуфта пурсид, ман ответ ши додум. Акай, намедонам, рости гап, дар куҷоанд, чӣ кор кардастам. Фақат ҳамин қа пурсидимш, гуфт, Душанбе да будум, ана совхоз рафтагиём, ҳамун совхоз даем, гуфт, хабаргирӣ омадагиём, хонамона мефурӯшем, короче, ҳарди хонаро мефурӯшем, шаҳрда мерем, хона мегирем. Не ки айдаш пурсидум, аташа пурсидум, гуфт, дам чӣ дай хона да, гуфт, ҳами квартираам да Душанбе да худам нигаҳу биниш кардастам туда-сюда. Ай ҳоли дадаш пурсидум, гуфт, хай, соза, ҳамун нигаҳу биниш кардастем, ҳолиам болои ҷогай. Рости гап, дига ай хотирм, рост шабун, ай Рустам, дига ай акай Рустам напурсидамаша. Ҳамун пешай омадана медонистам, дар ҳамун хонашон пош ҳолиам маиб, бигӯям, ҳамун касал хов буд. Дига ози намедонам, ака, ба худо. Ао, ао, салом, порворӣ балак. Алайкум салом, зинда бошӣ, акай Рашидӣ. Иншолло, акай Карим, ба хости Аллоҳи меҳрубон, ман ниятҳои хуб дорам ай пеш, ака. Ба ҳамун хотир омадагиам, ба худо, ай хонавода дур. Ҳами бигем, маошам хубе, алҳамдулилло, тоқат карда кор кардастам. Иншоалло, ба хости Аллоҳ, ниятҳои хуб ай пеш дорам. Ҳами тиҷорат ёфтестам, каналҳое ки, мисол, ҳами Туркияда қатишон хидма наздик кардастам, метавонанд ё ба Тоҷикистон бовар карда мара кӯмак кунанд, бизнеса пеш барам. Амвода хидма наздик кардастам. Ба хости Аллоҳ, оянда дар ниятҳои хуб дорам, ҳаракат мекунам, ака, ки ҳам бигем, ки барои зиндагии худам пеш чӣ кунам, ҳам барои ҳаракат кунам, ки оянда дар дига видео накунам, одаморо нагум ёрдам кунена. Аммо одамои мада муроҷиат мекунанд, аз ҳисоби худам амвора кӯмак кунам. Иншолло, ҳами дуои одаморо бигирам, ҳамаш мешавад. Ман ҳам ҳаракат кардастам, ки номус кунама, миёна махкам бандам, гуфти гапҳо ҳаром нагардам, ҳами ҳалол бигардам. Иншаалло, ниятҳои нек ҳамаш мешавад. Рашиди шок хайр. Рашиди шок, намедонам, ранги ки аму ҳози кадом Рашид, Рашиди данак, аму акай Рашид бисёр ами хел чӣ мекунад, балик мегава, ами хеле мега, мисол, порворӣ гуфта шӯхӣ мекунад аму ака. На, фикр кам худати. Порворӣ, порворӣ. Акай Исфан тӯй дора, кай мерай таҷикӣ? А бача, гумш ки чӣ хел тӯй дора ӯ, акай Исфандиёр? Ҳамсоли акай ма, акай ма чорта фарзанд дорад, бачаш кадом рӯзи мактабрав мешава? Ӯ нав зан гирифтесай. Моли Тоҷикистон рафтанам номаълум ай, рости гап. Шояд ма якним сол зиёд бестаму кам не, якним 2 сол да. Ҳамин якним 2 сол дига заҳмат мекашем, тоқат мекунем, қинам боша, мерем. Сразу фикри мошина, хона намекунем, фикри ягон тиҷорат, ягон бизнеса мегирем. Ба хости Аллоҳ, ҳамон бизнес баъд соҳиби ҳамаи чиз мекунам. Анде кӯчада хоб мерам, бизнеса фикрша мекунем, иншоалло. Ҳамин истеъдода Аллоҳ мара додагия, чӣ хел ман истифодаш набарам? Ҷамоати худмон, ба фикрам, о, 100% ай ҷамоати худмон, ака. Не ки аниқча намедонам, ки ай, номаш навиштагӣ нестай. Ҳами совхози худмон, ҳами балик, порворӣ, балик чӣ хеле гуфта. Хай, чӣ фарқ дора, балик ҳамун додар мешава охи. Порворӣ, хай, порворӣ охи. Уҷадам ранги расмия ҳуҷҷатгузорӣ мекунӣ? О, ака, иҷадам не. Ана чӣ хеле дар Россия патент меган, иҷада kimlik, kimlik мекунӣ. Уҷада регистрация мега, иҷада oturma izin меган. Уҷада коғазе ки барои кор аст ку, коғази кор, работа, ё чӣ меган, çalışma izin меган, iş için, яъне барои кор, iş için. Короче, oturma izin, çalışma izin иш мақсад ҷои истиқоматай. Баъд метавонӣ, ки ту бо чӣ кунӣ, номаш чӣ буд, ай хотирам биромам, ба худо, иқомат, иқомат кунӣ 5 сол. Агар ҳами Туркияда бестӣ, автоматически метавонӣ, ки ҳами шаҳрванди Туркия бигзарӣ. Охи, ман номерои хита надорам, брат. Уна ватсапи ма ҳамиҷа навиштагия, дрини каналам бидро, бародар, биги номеро ма бинависо. Иншолло, ки бо ҳам суҳбат мешавем. Худо нигаҳбонат боша, брат. О, ака, виза қатӣ меёй, короче, виза мегирӣ, меёй. Ма виза қатӣ омадам, рафтам ҳамун Россияда чанд қаистом, 2 моҳи сом, агар хато накунам. Короче, дидам, ки Россия ҷои ман набуда, нафорид. Короче, ман пеше рафтанам, ба худо, ма гуфта будам, бикшанам, Россия намерам, барое ки ҳами аввал Россия ма номаш. Дар назарам бад буд, намефорид, рости гап, ака. Не ки хай, чӣ хеле шид, гуфтам, як бор бирем да, бача ёшим, як чишмом ҳуй мешава. Рафтам, 2 моҳ кор кардам, дидам, ки иҷа ҷои ман нест. Гуфтам, билет ма гирифтам. Хай, она дида будим, ҳамун чида будам, ҳамун вақти мара совхозда медидӣ, анамун чен давудави виза да будам. Виза ма хеле давудав кам уҷа. Баъд шаҳодатномаи духтарчама гирифтама. Короче, чанд корма буд кам, дандонома бигем. Бача акаи Зиёддин айку, акаи Сулаймон, ҳамуда рафтам, чорта дандон ма нав кардам. Короче, хеле камбудима буд кам, виза ман гирифтам, хеле давудав кам, худоро шукр, гирифтам. Гуфтам, ин визама бигирам, дигар минут наместам, мерам, кор мекунам. Як рӯз ки пеш бирам, дар ҳамуш хубай. Хай, худоро шукр, ин ака кор кардесем. Иншолло, ки ҳам зиндагиро пеш бурдесем, ҳам бигем, фикри бо пешам кардесем, ки оянда да ягон оли ёшем, ягон чӣ хуб кунем, ягон тиҷората, ягон. Иншолло, ки аюдаш мебуром. Ай худам боварӣ дорам, ҳар як кор ай боварӣ ай аввал. Аки, як чизе, ака, ки худат ҳамин мулки муҳоҷират бисёр, бигем, мерай меои, ин чиза худат хубтар медонӣ нисбат ба ман. Мисол, ҳамин одаме, ки ай хонавода як тараф, ай ватанаш дурай, ба худо қасам, ай ина худам як тоҷик тоқа маем ҳамиҷада, ҳама туркай. Тем более дар ҳамин хона, ки мара додагиан ай ҷои кор, худам тоқа зиндагӣ мекунам. Рости гап, азор ки хонаам гап занӣ, камтар зиқ мешавӣ, бихоҳӣ нахоҳӣ. Ҳамин эфир медурам, қатъи ҳамин бародаро ягон қа чақчақ мекунам, бо хела, ба худо қасам, ай вақтам хуш мешава, зиқӣ меброя. Чӣ ба, ака? И ака мега: «Додар, дар эфирот номи Россияра нагир». Чӣ кард? Дар кадом давлати, бародар? Туркия даем, бародар, Туркия. Салому алайкум, сози, хуби, саломатӣ, Муҳаммад Сафаров. Алайкум салом, бародар, алҳамдулилло, соз. Шумо созен, хубем, саломатӣ ҳама хуб. Ҳаракат кун, ватанда ободӣ кунӣ, тиҷорат кушоӣ, хулоса, пеши падару модар, фарзанд набошӣ. О, акаҷон, конечно. Мисол, ҳам и фоидаи зиндагии ма ҳай, ҳам барои ватанам пешравӣ мешавад. Вақте ман андоз месупорам, налоги дигару дигар, и аллакай пешравӣ давлати ма мешавад. Конечно, ака, иншолло, ҳамин нията дорам, ба хости Аллоҳ. Мамнун шидӣ, дар куҷо будӣ? Рафтӣ? О, браҷон, омадем, ака, коркунӣ, бо ай пайи ризқу рӯзӣ ва зиндагӣ бишем, ака. Омадем, як дурӯғ нашам, ин ҳами дина буд, ровно 3 моҳ шид омадан ман. Кор кунем, иншоалло, ягон қа бо мерем ҳамон ватан. Главный тинҷ ором боша, иншоалло, бо мерем. Хуб нест, ба худо, акама, наофаҳмидим ина, акаи ао ао. Ба худо, ма наофаҳмидам, ака, намедонистам. Чун ҳамин блогерҳои худ ҳамин қа видео мекунанд, аввали видео то охири видеора номи Россияра, Москва, любой ҷоша мегиранд, намедонам. Хайр, хай, худо ба хайр боша, ака. Нахоҳ ягон проблема шавад, таваккалш ба худо. Хайр, ҷиҳат гуфтани шумо ҳам хуб ай, мисол, огоҳ мешаванд. Шояд то қамане бо дигарон ҳам огоҳ мешаванд. Чӣ ба нагир? Намедонам, хуб нест, мега яка. Ростӣ, намедонам, сабабаш чи. Шояд сабабаш ҳамин қатъи Украина зидан барои ҳамоай, намедонам, ба чӣ хотирай. Хайр, чизе бошад, таваккалш ба худово. Иншолло, ба хайра, ягон чӣ намешава, иншолло. Не медонам, тоҷикҳо ҳамаш дар Россиян, ака, зиёде одамо. Намедонам, ака, барои чӣ хотир мегӯям, мисол, хуб нест номи Россияра наги, ман намедонам. Оли мега, бо номша гирифтӣ. Хай, ака, ман намедонам, яка мега, мақсад безебай, наги номша. Иҷада, бародарҷон, соат айда, короче, 10:30, айда 27-та гузашт мода. Ба соати Москва бигем баробарай. Ай Тоҷикистон 2 соат қафоай. О, акай Карим, ҳамранги Москва уряй, барое ки уҷа шиносо аст, ай ватсап да менависона баъзе бародаро. Ана соати мо ҳам ни ба ҳамуҷа бигем. И Туркияам дорад ҷоҳое ки ина ҷое ки мо ози ҳастем, як хел ҷоҳои гашт мерай, айҷа 2 соат, 3 соат ҳар хел фарқ мекунад айҷа. Хеле минтақаҳо ҳам дорад. Ина ҷое ки мо ҳастем, ай Тоҷикистон бигем 2 соат қафоай, ба соати чи ай? Москва қад туғри ай. Ҳоҷи Саидов, Ҳоҷи Саидов, мӯи сарташ соз куношна. Сахара. Тарафи Сахара да намедонам, шояд ҳамин хел боша, уҷа соатш хеле фарқ дорад. Шояд ҳамин хел боша. Ина чанд кас чи, чор нафар шид, ки ҳамин мӯи сари ма дар бисёри баъд ман ҳайрон мешавам. Ҳамин мӯи сари ма чӣ чӣ дорам, ман ҳайронам, ба худо. О, ака, Тоҷикистон ватан май, зодгоҳам, зодгоҳ май бигем. Ман нону намакша хӯрдам, иншаалло, ки ҳеҷ вақт намакдонашда туф намекунам. То вақте ҳастам, ма барои ватанам, барои халқам, барои миллатам, иншолло, ки тайёрам ҳамаи вақт. Кадоме ки дилаш сиёҳ ватан, таваккалаш ба Худо, ман фикри хидмат дорам. Ман ватану миллатма дӯст медорам. Ҳамаи вақт дар хизматшон. Аки, як чизе, бародар, ки ҳамаро Худованд ҳусн мета, ҳар каса Аллоҳ чӣ мекунад. Аммо зият ягаш дуромаст, мега, ки бародар, қошота чиндай, мега. Тавба, наузубилла. Ӯ одаме ки мардаке ки қош чин, бифаҳм, ки ӯ дигар мард нест, ӯ занакай. Хай, Аллоҳ маро ҳамин хел, мисол, қош дода, мисол бигирем. Мӯи саре ки мада ҳамин хел мӯи сар маъқулай, ки ман мӯи сарам ҳамин хел хушрӯ нигоҳш кунам, гуфти гапо, ама да ҳамин хел маъқулай. Не ки баъзе одам да ман намедонам, медуря ё қошумда замин чанд мета, ё ки мӯи сарамда, ё ки либосумда, мега, чӣ ба ту либоса пӯшида, ина ҷажда ҳарфи се дора, е ту мусулмон нестӣ? Тавба кам, худо, охи ҳамира бифаҳми, ҳамира мусулмоно истеҳсол кардиянд, ягон кофири дига не, ҳамин истеҳсоли Туркияй. О, ака, баъзе одам просто аку, ака, ба худо, ана таърихи хича намедонад, таърихи тоҷика намедонад, тоҷик кӣ буд, кияй. Баъдам хеле одамо охи обрӯи тоҷик мона бигем чӣ мекунад. Агар ӯ бидона ку пушташ дар бораи тоҷик маъно историяи тоҷика намедонад. Баъд ҳамин обрӯи худмона баъд амво пас мезананд. Як бародар иҷа нависон, гуфт, ки ҳамун нафарое, ки тоҷикҳои худна паст мезана, баъзеш тоҷики тоза нест, тоҷик нестанд. Гапи ӯ ҳам дуруст, баъзеш тоҷики тоза нест. Не ки ман миллатгароӣ намекунам, таваккалш ба Худо. Не ки ҳамин одаме, ки история, агар ҳамин тоҷика бидона, ай тоҷик буданаш ба валлои қасам, ака, фахр мекунад, ки ман тоҷикам. Бидона, ки вақтш дар тоҷик кӣ буд, чӣ қадр дошт. Тоҷик буд, ки то ин рӯза одамо ҳисоби аввалаш Аллоҳ, дуюмаш ҳамун сабаб шуд, ки ин қадар одамо дар рӯи дунё ай больницаҳо, бигем, ай шифохонаҳо соз шида мебирояд. Тоҷик сабаб шидагиай, Аллоҳ тоҷика сабаб кардиай. Набошад, дар ақли ягон миллат, ягон одам ақлаш да намегирифт, ки одама соз карда мешава ё не. Баъзе одам историяи тоҷика намедона, ҳамун ҳисоб ҳар гапҳои ҳамин беҳуда мезана. Хубен, алҳамдулиллоҳ. Саида, шумо созен, апа? Хубен, саломатиҳо хубай? Бахшиш, иҷа саломта надидам. Алайкум салом, апа. О, ака, Абуали ибни Синора мегум. Ба Худо, ина дунё ай ҳисоби ҳамун, бигӯем, ки мардуми тамоми миллат ай ҳисоби ҳамун, аввалаш Аллоҳ, дуюмаш ҳамун сабаб шидагиаю, бигӯем, шифо меёвад. Шукронаи Аллоҳ. Худо ҳамаи вақт соз бошӣ, апа. Не, ака, ака, ман номи асосита намедонам, ака. Медонам, ай ҳамун совхозим. Шояд бинам, бишиносам. Худатам 100% мешиносӣ. Хай, мисол, мара Аллоҳ ҳами қоша додай. Ман натонам ира битрошам, натонам ира дига кунам. Аллоҳ мара додай. Аллоҳра мефорид, пайвандӣ медод, мефоридаш дига. Ӯ дидаи, фикр кай, қошом шиндагиай. Ҳамун соз аҳамията. Агар болои қош ма бисёр дорад, не ки майда майда, намефаҳмиш. Ҳамамони хеле қошом нами хелай, просто намедонам. Мега, қошота чинда. Ӯ марде, ки қош мечина, аюда мурданаш беҳай. Якумш, ки баъд аю чиндан хича мусалмонам нага, хича як ғайримусулмон бигира. Хоб, шери нара аҳамият натеҳ. Шукри Аллоҳ, шери нара аҳамият натеҳ. Гап нест, зинда бошӣ, бародарҷон, шумо беҳтарин шахсем. Худо нигаҳбон боша, апаҷон, ҳазор раҳмат барои гап. Ман шуморо ҳурмат мекунам. Ма ҳамчунин, апа. Медицина чӣ мешавад ба тоҷикӣ? Мадади Сино медонам, ака. Меган ку, меган, медицинара хуб мефаҳмӣ. Мадади Сино ира медонам, ака. Баъзе одам ку, мегӯм ку, ака, вообще, ба Худо қасам, ягон қа гуфти гапҳо савод надора. Баъд ами обрӯи тоҷиками паст мезана. Не ки иншолло, ки ҳамаи вақт мегӯм ку, ман фахр мекунам, ки тоҷикам, иай Тоҷикистонам. Алҳамдулилло, ватани тинҷу ором дорам. Ватанам пешрафтаам, пешрафтаай бигӯмам, ни хато намекунам. Ватанам пешрафтаай, соҳиби ҳамаи чизи дунё аст. Баъзе давлатҳое аст, ки об об овай оби хӯрдан надорад. Клубиен аввалаш, апаҷон, ҳамам тоҷикем. Ман айнояи Ҳамадониам, Московский район, бигем, ҳамн территорияи Кулоб, короче. Яки хел бигирем, ҳамн Кулобам, Фархор, Шуробод, Балҷувон, Ховалинг, ҳамаям ё Муминобод, ҳамашон тобеи Кулоб, дар минтақаи Кулоб. Айне ки чӣ фарқ дорад? Ҳамаш Тоҷикистонай, ҳамамон ҳаммиллатем. Ма Айноракм, ака. Зинда бошӣ. Ватсапи ма да Айнорак ҳаста. Як хел апоҳо, акҳо ҳастай, хоҳаро, ватсапи ма да менависонанд, Айнорак менависонанд, аҳволпурсӣ мекунанд. Ватсапам да дурӯғ нашам, як шояд 500 нафар зиёдай. Баъзеш ҳамин одамое, ки бигем, видео када кӯмакшон кардем, ӯоанд. Баъзеш одамое ки просто ҳамин хел ҳамсӯҳбат мешава қатимон. 500 нафар уже зиёд шидагиай. Хай, ҳам кае ки вақт биём, баъд қатишон боз суҳбат мекунам. Сабзалӣ бачака, Шералӣ ҳамсояи моро мегӯй, акай Карим. Рости гап, акаҷон, ба худо, намедонам. Як вақт медонистам, ки камкам видеома тамошо мекард, ҳозиша намедонам. Ростша бугум, ака, эфирма тамошо мекуна, видеома тамошо мекуна, намекуна, аниқша намедонам. Рости гап, як вақт тамошо мекард. Номери ватсаптон чанда? Чӣ кад, апа? Номерои ма ами дрни канал ютубом бидрои ҳаста, апаҷон. Аму дрни чӣ меган, главный, да амуҷа калон калон номерои тоҷикӣ қатъи, номерои турким неба, номерои тоҷиким қатъи кушодагиам. Барои ки номерои туркӣ қатъи вақте мекушой, ӯ қадар одам вақте бигем да ватсаптай, вақте ки ман Туркия мерам, ватсапам ӯ дафъа ами хел шида будам, номерои туркӣ қатъи ватсап доштам. Вақти Тоҷикистон рафтам, баъзан вақт ватсап намега ки чиёш дига меша, мега айсар чишка ку, обновить шка. Обновить кардам, полный чиши дигаю, симкартама дар Туркия партофта рафта будам. Дига ватсапам ӯ қашиноси ман нест шид. Барои ҳамин ватсапи тоҷикима истифода бурдесам. Дар ҳамун главный ҳаста, апаҷон, метавонӣ бигирӣ. Акай Карим, дигар худа чӣ ҳол дорӣ? Коро чӣ хел рафтиса, ака? Ичи клиент шидесай, заказҳо ҳастай, нестай? Чӣ хелияй ози кор? Ҳози вақт хунукай, кор боро чӣ хелай оли, ака? Рост мегӯй, ака, ова мегӯм ку, ака. Баъзе одам, ака, ма иҷа ҳамаро дар назар надорам, баъзе одаме ҳастае, ки намедонад тамоман дар бораи, мисол, форси тоҷик ягон маълумот ки надорад. Ина бинед, ки ҳози Ӯзбекистон, Туркия, Арабистон даъво доранд, ки Абуалӣ ибни Сино иш мега араб буд, уш мега турк буд, уш мега узбек. Набоша, тоза хуни тоҷикӣ дорад, тоза падару модараш тоҷикай. Ман ҳамин ав дар борааш гӯш кардам. Ай киҷо гуфт, дар Эрон гуфт таваллуд шидагиай, не ки тоза тоҷикай, падару модараш асли тоҷикай. Шероза гуфт, куҷода, тоҷики тозай, тозай форси тоҷик буд. Не ки узбекҳо мегӯянд, ки дар Бухоро гуфт таваллуд шида боша. Бухоро сарзамини тоҷикҳо буд, ё Самарқандаш, ё Хуросони Афғонистон, ҳама ё сарзамини тоҷик буд. Як вақт империяи тоҷик буд, форс буд. Хай, ака, акаи хелай, худат медонӣ ку, Худованд одама камризқ мекуна, бандаша ҳеҷ вақт беризқ не. Иншоалло, ки мешава майда майда. Акоз вақт хунукай, медонӣ ку, кам борӯӣ мекуна, мардум ҳама Тоҷикистон рафтагия, қариб ҳама. Иншоалло, ки бо ҳамин ягон моҳ пас баҳор шава, бо корот хуб мешава, акай, ба хости Алло. Аки кори шумо ҳам сезон дорад, а? Ами ма вақте бекор мешавам, ютуб медурам. Баъзе одам найтаи девонабозӣ ва ами яхе блогерое, ки дар Тоҷикистонанд, ҳар найтаи кӯдакбозӣ ва девонабозӣ мекунанд. Рости гап, ман вообще завқ надорам, ман онҳоро тамошоам намекунам. Яке мебинам, мебироя, тамошош намекунам, на ягон ҳақорат чӣ менависонам, не тамошош мекунам. Медурам ягон история, ягон чизе, ки ӯ ояндаи ма дар кора. Ба худо, ака ку, акай Карим, ман медурам, зиёдтар анворро гӯш мекунам, ки пага як турк, як узбек. Як рус мара савол метад, тоҷик кияй, ман бидонам, ки тоҷик кӣ буд, баъд бигӯм, ки тоҷик таърих надорад. Як беақла савол додан, тоҷик кияй гуфта пурсиданаш, гуфта, тоҷик таърих надорад. Як беақл. Баъд ранги наву нашам, бигӯм, ки ҳичра ки намедонам, баъд бигӯм, е, тоҷик таърих надорад. Таърихе ки тоҷик дорад, на турк дорад, на узбек дораву, на дига, на русш дораву, на дигааш. Мо ҳами ки бекомонам, Инстаграма, Ютуба, ҳар ҷое ки бидром, як чизе ки ма ӯро аввал соз аҳамият метиҳам, ки ӯ, мисол, ҳақиқата бига, ай гузаштаи ҳақиқат бига, и хеле не ки ай пеши худаш бигаву ма ӯ чиза дар худам шикунам. Ин чизо як рӯз на як рӯз ма кора. Ма тоҷикам, бояд ҳамаи вақт бидонам дар бораи тоҷик, тоҷик кӣ буд, ози кияй, чӣ хелияй, ҳамаша бояд ма бидонам ку. Баъзеш ки намедонад тоҷик кӣ буд, чӣ хелӣ буд, таъриха ки намедона, баъд ҳамин хелай. Заряд телефони ман 1% ӯз мебра. Паноҳи ҳаматон ба Худо, Худованд нигаҳбонтон боша, ҳамата Худо нигаҳ бидора. Иншоалло, бо кӯшиш мекунам, ки пага ё пагаи дига ягон эфир га мекунам, бо ҳамсӯҳбат мешем. Дар ҳар ки ҷое ҳастен, Аллоҳ ҳамата нигаҳбон боша. Паноҳтон ба Худо. Заряд телефоним 1% ӯзи мебра. Худо нигаҳбонтон боша.